Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, дӯстон ва ҳамватанони гиромӣ. Пеш аз ҳама Худованди қодира, яктои хуби ҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳои хубаш, аз ҷумла хубтарин, болотарин неъмати Парвардигор неъмати имона, ҳидоятае, ки алҳамдулиллоҳ ба ин неъмати бузурги Худованд ноил шидем ва шумоам иншоалло ки ноилен. Мо ҳафтаи гузашта як суҳбат доштем атрофи шукрона. Хоб, шояд ки аз тамоми нозукиёву паҳлӯҳое, ки оиди шукронаи суҳбат карда натонистем, аммо тавсияи ман ҳаминае ва шумоам хубтар медонед, ки ягона ташаккур гуфтан, қадрдонӣ кардан ё шукрона гуфтан танҳо ба Худованд кунем беҳтарай ва арзиши болотаринам Худованд дора ва беҳтарин, арзиштарин, гаронтарин неъматам Парвардигор барои мо шумо дода, чӣ неъмати имон боша, ислом боша, паёмбар боша, китобҳош боша ё ки аз баданаш ҳисоб кунем, аз дигар неъматҳош ҳисоб надора Худованда. Барои ҳамин беҳтарин роҳ ё ки беҳтарин ҳамун мавқеи мо шумо ё даре ки мо бояд шукронаш кунем ё ки самте ки мо бояд шукронаш кунем, ҳамун тарафи Худованд бошад. Тамом, мо шукронаи Худованда то мурданмона ба ҷо намеорем, аммо ба ҳар ҳол мо шаб рӯз бояд шукрона кунем аз ин неъматҳои Парвардигор, ки ба мо шумо ройгон додагия. Ройгон яъне бепул, бепул. Ма гуфта будам ҳафтаига, агар рӯз як нафаре мо шуморо як дастча як рӯзаро бигӯянд, ки чӣ бите, иҷора бите, наметавонад дода. Як даста биган иҷора бите, метаи бикани, наметавонӣ дода. Ё ки як дандонта биган буфрӯш, ё ки як гӯшта, як ҷота наметавонӣ фурӯхта. Анака шукрона бояд ай кӣ бикунем? Забон, чишм, гӯш, дигару дигар. Бале, ай Парвардигори ҷаҳониён, аз Холиқи якто. Хоб, дар ҳафтаи артиш қарор дорем, дар ҳафтаи қувваҳои мусаллаҳ қарор дорем, яъне ки ҳафтаи ҷашн боша ё ки ҳафтаи иде, ки қувваҳои мусаллаҳи чор кишвар, чор кишвар, бале, панҷ кишвар, панҷ кишвар қарор дорем: Россия, Беларусия, Украина ва Қирғизистон ва Тоҷикистон. Имрӯз 25 феврали 2021. 2 рӯз пеш дар Тоҷикистон ҷашни қувваҳои мусаллаҳ, 28-умин солгарди қувваҳои мусаллаҳа қайд карданд ё ки таҷлил карданд. Дар ин ҷа ман хуб тамошо кардам наворое, ки аз тарафи ҳукумат пешниҳод шуд ба мардум, монанди ҳамн пешина, ҳеҷ, фақат як каме гапҳо иваз шид ва ҳамун музика ё ки сурудошон иваз шид, дигар ҳамун коро буд. Нигоҳ кунед, ҷашн мешава ё ки як рӯз як таърихиро, ки вақте ки ба тантана мехоҳӣ пешвоз бигирӣ, бояд ки аз ҳамун рӯз ёд бикунӣ, як хотиррасон бикунӣ ай ҳамун рӯз, ки мо ин ҳами хеле рӯз доштем 28 сол пеш. 23 феврали соли 1993 аввалин бор паради ҳарбӣ ё ки паради низомӣ дар шаҳри Душанбе аз тарафи фронти халқӣ дар Душанбе чӣ шид, пешкаши мардум шид. Парад гузаштанд баъд аз ин ки гӯё пирӯз шиданд, парад гузаштанд ва гуфти Раҳмонов, ки мо то о вақта, мега, чӣ надоштем, артиш надоштем, қувваҳои мусаллаҳ надоштем. Бале, надоштем, як ду бригадаи зудамал доштем, як ками милисай, пулис доштем, тамом. Баъд аз ӯ ҳамун рӯза, ки вақте ки паради фронти халқӣ шид, ҳарбиёш, дигар як қувваҳои мусаллаҳ камкам ташкил шид, яъне ки кормандони ҳарбӣ. Ва то имрӯза бибинед, қариб 20 ҳазор, намедонам, рост мегӯянд ё дурӯғ мегӯянд, мо 20 000 аскару сарбоз доштаем. 20 000. Айдани Раҳмонов ма шунавидам, як суханрониша тамошо кардам. Хоб, дар ин ҷа бояд ки аз 23 феврал, яъне ки 28 сол пеш, бояд ёд мекардак. Раҳмонов суханронӣ кард, 36 дақиқа суханронӣ кард аз рӯи варақ. Албатта, хай, маълума, ӯ саводаш зиёди бада, дигар намедонад чӣ бигӯяд, барои мухча контрол мекунад, дар варақ менависа, иро мехонад. 36 дақиқа гап зад, 52 дақиқаи газ рақси бозӣ буд, музика ва консерт оид ба ҳамин ҷашн гӯё буд, аммо дар экран нишон мета фақат Раҳмонов байрақ ҳама чак мекуна, ира мехапа, ӯ тараф мерава. Ғайр аз як суруд дига ҳам хонданаш, гӯё ки ҳамин ҷашн тааллуқ дошта боша ба Эмомалӣ Шариф, бачаи Шарифи Чишмка буд. Дар инҷа ҳукумат ё ки ҳамин режим, ё болотар хубтар бигем, Эмомалӣ дар ягон чи истиқлолият, чи ваҳдат, чи ами 23 феврал аз нафарое ки дар ин роҳ ё ки дар ин ҷанги шаҳрвандӣ ҷони худшон ай даст додан, ба хотири ватан ҷони худшон ай даст додан, айво ном намегирад. Барои чӣ ном намегирад? Нигоҳ кунед, ман як пешниҳод мекунам. Ҳамин режим, як режим бояд як кор кунад. Масалан, дар ҳамун ҷанги шаҳрвандӣ ё ки моро метарсонанд, ки о мо ин қадар одам ай даст додем, мисол бигзор як тараф да хоинош буд, як тараф да намедонам ҳақиқатпарастову қаҳрамонову героё буд, бояд ёд бикунанд. Суратошон бисёрш ҳаст, номошон ҳаст, касе ӯро фуромӯш кардан наметавонад, набояд фуромӯш кунад. Бояд бигӯянд, ки ина ёш ҷанга ташкил кардан, ина ё одам киштан, инаи тарафда инаи хушрӯҳо, хубо, бегуноҳҳо, мусичаҳо, инаи тарафда ина бишносеншон. На ин тарафа гап мезанад, на ӯ тарафа, фақат моро метарсонад, ки мо ҷанг доштем, мо ҷанг доштем, ҷанг доштем, шумо бо мехоҳед ҷанг бикунед. Аммо ки ҷанг кард, аморо ҳамин рӯзи 23 да бояд бигӯем. 23 феврал аввалин, бигӯем ки рӯзи сарчашмаи артиши миллӣ буд. Бояд бигӯем, ки дар артиш киҳо буданд, пеш аз ин ки артиш буд, киҳо буданд. Аммо батальони зудамал ё бригадаҳо доштем, киҳо буданд? Аксошонро баъзеш дар инҷа ҳаст, дидестем. Сар мекунад аз бобои Сангак, роҳбари фронти халқӣ, бобои Сангак. То имрӯза Эмомалӣ аз ӯ ном намегирад. Агар ки бигзор хоин бошад, номша бояд бигирӣ. Агар қаҳрамон буд, одами хуб буд, хизмат дар ватан кард, бояд номша бигирӣ. Намешавад ки ӯра рӯпӯш кунӣ. Ин ҳам дар ҳолее ки Эмомалиро ҳамӯ овард, ира ҳама медонад, ира касе буга ки дурӯға ё ки қабулш накунад, ӯ худаш хича намешиноса, худаш хича намешиноса, намефаҳмад чӣ гуфтестай. Бобои Сангак ин ҳам Эмомалиро ба сари қудрат овард, ира ҳама медонанд. Барои чӣ дар рӯзи 23 феврал номи ӯро нагирифт? Шумо медонед, дар хабарҳо ман хондум, ки пеш аз 23 феврал, шаби 22 феврал, ҳатто бобои Сангак аз тариқи телевизион эълон кардааст, ки мо имрӯз пирӯз шидем, фардо як машқи низомӣ ё ки як парад мегузаронем дар шаҳри Душанбе. Наворш ҳаста, ӯра чӣ ба намемонем мардум бибинанд? Бисёри наворҳои солҳои пеш, ҳамун ҷанги бародаркушия, намедонам, ҷанги хоинош мегӯянд, ҳамуо наворош ҳаста, бояд нишон бидиҳанд дар мардум, ки мардум бифаҳмад, ки чӣ ба ҷанг шид, кӣ ҷанг кард, барои чӣ ҷанг кард. Бале, бояд мо ибрат бигирем. Бобои Сангак, ба ҷое ки Раҳмонов қадрдонӣ мекард ай бобои Сангак, бояд ки эҳтиромш мекард, ки ба сари қудрат овардаш. Аммо оз ман намегӯм, ки Раҳмонов кишташ, аммо номаълум кӣ кишташ дар Қурғонтепа, дар Бохтар. Як моҳ баъд, 23 феврал дар ҷашни артиши миллиро гирифтан, парад гузаронданд. 29 март соли 1993 дар Қурғонтепа ҳамроҳи як командири дигар ба номи Файзалӣ Саид ҳар душа дар як хона ба қатл расонданд. Баъзеҳо мегӯянд, бобои Сангак ӯра паронд, Файзалира, нигаҳбонои Файзалӣ дуроманд, диданд, ки ӯра парондан, ира паронданд. Баъзеҳо мегӯянд, аз берун ба снайпер заданд. Хоб, ба ҳар ҳол мо ира наметонем, то ҳозир ҳатто ҳеҷ кас наметавонад бигӯяд, ки ҳаморо аниқ кӣ кишт. Аммо режим медона, режимра хуб медона. Чӣ ба ошкор намекунад, кӣ кишт ҳаморо? Ғайр аз ин, дар инҷа кӣ буд? Бо Қурбон Чол, Қурбони Чол буд. Яъне ки ё ҳамаш қумандонҳои ҳамон давраи ҷанг буданд. Ирам чӣ кор кард? Ирам як намуд, бигӯем ки аз худаш дур кард, оста оста заҳраш дод. 5 октябри 2014 дар рӯзи зодрӯзи Раҳмонов вафот кард Қурбон Чол. Заҳраш доданд. Баъзеҳо мегӯянд касали қалб буд, мағзи сараш, баъзеҳо мегӯянд чӣ намуд доруи хӯрондагиан дар мағзи сараш таъсир кард. Ҳиндустон, Хитой ва Израил рафт табобат, аммо ба ҳар ҳол вафот кард. Бародари ӯро дар вақти соли 1993 буд, 95, бале, Султон Чолова киштанд. Кӣ кишти ёра? Лангари, Лангари, полковник. Хоб, ира номаълум ки кишт. Моҳи ноябри 1992 дар як таркиш дар шаҳри Норак, бале, як зарба мехӯрад, маҷрӯҳ мешавад, аммо мераванд беморхонаи то вилояти Суғд мебаранд, Душанбе. Билохира як моҳи январ, 17 январ аз дунё мегузарад ва ҷанозаша аз вилояти Суғд ба Кӯлоб меоранд. Нигоҳ кунед, ин нафарое ки ман ном гирифтаистам, ино бо мегӯм ки хуб буданд, ганда буданд, дар ин ватан ҷоншона доданд. Барои шояд ман қалби ӯ бохабар нестам, барои ободӣ буд, озодӣ буд, ҷоншона доданд. Бояд ё номошон гирифта шавад дар 23 феврал, барое ки ё ҳамаш кормандони низомианд. Ман барои ҳамин ёро мисол овардаистам. Кормандони ҳарбианд, военный одам буданд. Ё Ёқуб Салим, Ёқуб Салим ҳам командон буд дар фронти халқӣ. Фронти халқӣ мегӯм, ё ҳамаш ба Раҳмонов дахл дорад. Вазири дохила таъин кард 93, 95 аз вазифа гирифташ. Раҳмонов ай худаш дурш кард, ай худаш дурш кард ки бирава. Рафт дар Туркия чӣ шудан, як сафорат уҷа як муддат, қариб як ним сол сафири Тоҷикистон дар Туркия буд. Билохира бо гашт рафт дар оҷа сардори гумрукш мондан Ёқуб Салима. Дигар намедонам чӣ корш кардан, аз Тоҷикистон фирор кард Москав. 2003 Москав ӯро бигем ки ба Тоҷикистон супорид, ба Тоҷикистон супоридаш, 15 сол зиндонаш кардан. 2016 баъд аз 13 сол гӯё авфш кард Раҳмонов, бахшидаш, 2016 аз зиндон озод шуд. Дар Кумитаи давлатии амнияти миллӣ маҳкам буд Ёқуб Салим. Шумо бинед, Ёқуб Салиме ки дар паҳлӯш буд, хеле кӯмак карда Раҳмоновта. Ира ма барои чӣ мисол меорам ки хиёнат кардага дар наздикош Бобои Сангак, Ёқуб Салим, Ғаффор Сидой. 25 сентябри соли 1995 Раҳмонов, ё ки бигем хубтараш, осонтараш, ҳукумат як горди миллӣ ташкил кард ки ҳозир ба номи гвардияи миллиш мегӯянд. 25 сентябри соли 1995 фармондаи ӯра Ғаффор Сидой ё ки Ғаффор Мирзоев мегӯем монданд, яъне роҳбар. Аммо чӣ кор кард ба Ғаффор Сидой? 2004 дастгириш карданд. Аввалан аз фармондаи гвардия гирифтанаш, ай вазифа гирифтанаш, бурдан раиси мубориза, сардори мубориза бар зидди маводи мухаддириш монданд. Баъд аз уҷа, яъне ки аз ҳарбӣ ё ки аз военный, аз артиш гирифтанаш ки ягон даст ба табаддулот назана, ягон кори вай накуна, гирифтан оварданаш, билохира дастгириш кардан. 2004, 2006 ҳукми абад, ҳукми абадаш доданд, зиндон ё турмаи як умра. Нафаре ки кӯмакгар, ёрдамчии Раҳмонов буд, Эмомалӣ. Хиёнатҳои Эмомалӣ ба наздикош, ба нафарҳои ҳарбӣ, генералҳо, полковникҳо, командирҳо, қумандонҳо. 2008 моҳи май қариб 15 соат дар шаҳри Кӯлоб як амалиёти зидди хонаводаи Лангарӣ ташкил шид. 15 соат дар шаҳри Кӯлоб, 2008 моҳи май. Ира чанд бор ман дар Зелоам хондагиам, канали радио, канали Зелода, ки суҳбати озоди, бигем ки шаффофи падари Лангарӣ, Бобои Салмон, ки чӣ хел нақл мекунад ки вақте ки артиш аз Қорғонтепа, аз Душанбе омад, Омон, Алфа ва дигар батальонҳои зудамал барои 6 нафара бигем ки бамбит кардан ё ки бомбаборон кардан ба Кӯлоб, барои 6 нафар. Дар оҷа 6 нафар, 2 афғон ва 4 тоҷик. Суҳроб Лангарӣ, Сафар Муҳаммад Сафаров, бачаи бобои Сангак, ва Аъзами Лангарӣ, бачаи Лангарӣ, ва як ҷураи дигашон ва 2 афғон. 6 нафара танка бетер ба Кӯлоба бурдан ва ҳамун кӯчаи бигем бобои Салмон зиндагӣ мекунад, ки ҳамун Лангари фо зиндагӣ мекарданд, ба як кӯҳ наздик. Ай болои кӯҳ ба снайпер чанд нафари бегуноҳро задан, аю тараф ба танка задан, ба танка бовар мекунед, БТР қад задагиянд дарвозашона. Қадар тирбороне кардагиянд, ки 2 автомат доштаянд, 2 автомат доштаянд. Дар дохили хона 2 автомат доштаянд. Автомат доштани ҷиноят нест, набояд ҷиноят бошад. Дар дигар кишварҳо автоматам мефурӯшанд. Нами автомати реалнира мефурӯшанд, пистолетам мефурӯшанд. И набояд ҷиноят бошад. Ҷиноят дар он вақт ки ҳаст, ки тираш ноҷоб равад. Хоб, гӯё ки воима карданд, ё оружия доранд, ё метаркунанд, ин кора мекунанд, ӯ кора мекунанд. Бомбаборон карданд шаҳри Кӯлоба. Чандин нафар дар оҷа мурд, вафот кард. Билохира дастгиршон кардан ҳамун 6 нафара. Тамоми қувваҳои мусаллаҳша сафарбар кард, ҳамун 6 нафара зинда гирифтанд. 15 соат давом кард. Бубинед, додари Лангарӣ, Суҳроб Лангарира 32 сола буд, ҳамун 2008, 2009 ҳукми абадаш додам. 2009. Шумо медонед, бародараш Бахтиёри Лангарӣ ҳамун вақт аз Тоҷикистон фирор кард, ё ки тарки Тоҷикистон кард. 2016 рафт, баъди 7-8 соли набуданаш дар як шӯъбаи вазорати дифоъ ё ки мудофиа командираш монданд. Як бародари гаш муовини вазири мудофиа Файзалӣ Лангарӣ. Аммо и бародари хурдшона бурдан ҳукми абад доданд. Дар гарданаш чанд статья заданд. И яроқ дошт, и маводи мухаддир заниматься мекард. Ҳатто беақлишона би, ки мега аз соли 2002, аз соли 2002 мега и таҳти ҷустуҷӯи кофтуковӣ қарор дошт. Нафаре ки дар дохили Тоҷикистон вазорати корҳои дохилӣ мега, ки аз соли 2002 и таҳти кофтукови ҷустуҷӯӣ қарор дошт. Яъне 6 сол ира гӯё наёфтанд. Дар Кӯлобай, дар хонашона. Ира ё метонистанд, ки бародарош дар армия, як апашонам ҳамун вақт муовини раиси шаҳри Душанбе Муҳаммадсаид Убайдуллоев буд, Ҷамила Лангариева. Ё метонистанд ҳам ё бо роҳи гуфтушунид ба хубӣ биёранд, таслим шаванд, ё ки он вақт чун ба ӯ 2 автомат чӣ кор мекарданд? Чанд рӯз дар дохили хона мемонданд, бе яроқ, бе парондан, ҳамвор ҳам ё ҳукумат метонист дастгир кунад. Хоб, иҷа медонед, ки ҳамаи корошон ба хотири тарс доданай, фишор овардан ба мардумай. Дар иҷа дуюм нафар Сафар Муҳаммад Сафар, бачаи бобои Сангак, 24 сола ҳай, 21 сол ҳукмш доданд. 21 сол. Шумо шӯхия чӣ хел мефаҳмед? 21 сол. Ҷавони 24 сола 21 сол бита. Ҳеҷ бо мегӯм, ки ё гуноҳ надоштанд, ёро бояд озод кунанд. Бечораи модараш, модари ҳами зани бобои Сангак мега, дар куҷое мерем мешинем, яъне ҳамо маҳаллашон боша, ки ҳамо дохили шаҳри Кӯлоб, ҳар як нафар мега, ки фақат як даниш ҳамин гап мебурад, ки Эмомалӣ бояд ки ба қадри хизматҳои бобои Сангак мерасид. Кори хуб накард, ки фарзандша ба 21 сол равонаи зиндон кунад. Бале, дуруст мегӯянд, ҳама медонад. Бо мегӯм, ки бобои Сангак Эмомалиро ба сари қудрат овардаги, аксошай, ҳатто наворҳош бояд боша, аммо дар дасти режима намешон намета, ки мардум бибинанд. Сеюм нафар бачаи Лангарӣ, бачаи Лангарӣ, Аъзам Лангарӣ, ӯ ҳам 24 сола, 21 солаш доданд. Шумо бибинед, қадар ҳукми бигӯем, ки тӯлонӣ ба ҷавонҳо. Ӯрам худшон ҳамин наркоманда, медонед, ҳамин ҳукумат, ҳамин режим тамоми навъи маводи мухаддир ҳам мекашанд, ҳам истеъмол мекунанд, ҳам чӣ мекунанд, фурӯш намебароранд, ба дигар кишварҳо роҳӣ мекунанд. Яъне содирот чӣ мегӯед? 24 сол Як ҷавон, дута ҳардаш бачаи вой сангакам, бачаи лангаям, 24 сола. 21 сол шонда, 45 солагӣ шонда бояд биброянд. Ҳатто мегӯянд, ки наздикошон, ки дар 8 моҳ як бор моро мегӯянд, ки бо ӯ мулоқот кунед. Яъне дидорбинишона дар 8 моҳ як бор. Ирам бидонед, ки дар Тоҷикистон 80 нафар бо ҳукми абад, 80 нафар, яъне ҳукми абад гирифтагианд. Ира бинед, хиёнатҳои Раҳмонов мегӯянд, ёра хиёнатҳои Раҳмонов. Мо дорем Вазорати мудофиа. Вақте ки Вазорати мудофиа ташкил шид, аввалин, бигем ки, роҳбарша, қумандонша аз тарафи Русия монданд, яъне шаҳрванди хориҷӣ. Баъд аз ӯ соли 93, 2 сол, 2 соле ки вақти ӯ хизмат кард, баъд аз ӯ монданд Шералӣ Хайрлора соли 1995 то 2013, моҳи 25 ноябри, 24 ноябри 2013 Шералӣ Хайрло буд вазири мудофиаи Тоҷикистон. Шумо тасаввур кунед, як нафаре қамонд. Баъд аз ӯ овардан Шералӣ Мирзора монданд, ҳозе ки ҳастай, 7 сол шидина. Шералӣ Мирзо ҳеҷ кора буд? Аз куҷо омад Шералӣ Мирзо? То ҳами вазир буданша мо шумо намешинохтемаш, дар расонаҳо набуд. Муовини аввали раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва фармондеҳи қушунҳои сарҳадӣ буд Шералӣ Мирзо. Ман инҷа як чизша мехонам, бисёр шахси донишманд будааст. Ҳамро барои шумо бихонам, ки дар арафаи таҷлили, бигӯем, ҷашни 28-солагии қувваҳои мусаллаҳ, нигоҳ кунед, чӣ мегӯяд. Саволеш метавад, ки як журналист, ки оё қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон шиоре дорад, ки зери он чунин зери ливои афсарону аскарон пеш раванд? Масалан, шиоре чун Фирдавсӣ гуфтааст: «Ҳама сар ба сар тан ба куштан диҳем, аз он беҳ ки кишвар ба душман диҳем». Ҳам хеле шиор мегӯяд, ки дорами қувваҳои мусаллаҳ, монанди мисол овардааст, ки Фирдавсӣ гуфта будааст. Вазира савол метаҳад, ки ҳамхел ягон шиор дорад? Вазир, нигоҳ кунед, чӣ ҷавоб мегӯяд. Товакам, ё Аллоҳ, маро бубахш. Ба ҳоли акр ҳами вазир механдам, бароям мегӯм: ба мақсади дар сатҳи баланди ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳайати роҳбариву фармондеҳии Вазорати мудофиаи мамлакат ва хизматчиёни ҳарбии сатҳу зинаҳои гуногуни артиши миллӣ шиореро таҳти унвони, шиорша бинед, қувваҳои мусаллаҳ чӣ шиор дошта, таҳти унвони «Ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бе нерӯи тоза, бо нерӯи тоза, омодабошии баланди ҷангӣ ва интизоми намунавӣ истиқбол мегирем» қабул кардан. Ҳамин шиора мегӯяд. И масхарабозие, масхарабозиро мефаҳмед? Шиоршон чӣ буда? Омодабошии ҷангӣ барои 30-солагии истиқлолият. Дар рӯзи истиқлолият ба шумо касе ҷанг эълон кард? Ба Тоҷикистон кас ҷанг эълон кард ва ин шиорро шумо қабул кардед. Дар инҷа дорем Гвардияи миллӣ, яке аз, бигӯем ки, мақомоти қудратӣ. Гвардияи миллӣ, гуфтем ку, 25 сентябри соли 1995 ташкил шид. Аввалин фармондеҳаш Ғафор Сидоев буд. Ӯро бурдан, ҳукми абад доданд, 2006 зиндонаш карданд. Дар ҷои ӯ овардан Раҷабалӣ Раҳмоналӣ Файзалиевич, бачаи холаи Эмомалӣ аз Данғарара, фармондаи гвардия монданд. Аксошон ҳастанд дар иҷа. Раҷабалӣ Раҳмоналӣ Файзалиевич овардан, фармондаи гвардияи миллиш монданд. Нигоҳ кунед, яъне ки армияра ё ки горди миллӣ буд, ай 25 сентябр овардан, гвардияи миллиш ном карданд, гвардияи миллӣ. Ва ин вазифаш чи ай? Гвардияи миллӣ вазифаш ҳамин аст, ки тамоми сохторҳову иншоотҳои муҳими давлатиро нигоҳ кардан. Ҳами гвардияи миллӣ ҳамин ай вазифаш дар дохили Тоҷикистон. Як вазифаи гам дорад: баъзе сарбозош истиқбол мегиранд, хунонда меган парад, сарбозои парадни меган, ё ки қаравули гарнизонӣ. Бале, қаравули гарнизонӣ дора гвардияи миллӣ. Меҳмонҳое ки хориҷа меянд расмӣ, чи президентҳои сарвазиро, ҳамонҳоро пешвоз мегиранд. Монанде ки Эмомалӣ 8 9 август чӣ рафта буд, ноябр, Париж, қаравули гарнизонӣ ё ки горди миллии Фаронса Раҳмонова пешвоз гирифта буданд дар Фаронса. Макарон натонист пешвоз омада, вақт надошт, ҳамун қаравули гарнизониш пешвоз гирифтан Эмомалира. Анами як вазифаи гвардияи миллӣ ҳамияй. Вазифаи дигараш иншоотҳои муҳима, суд боша, прокуратура боша, ҳукумат боша, дигар ҷо боша, нигоҳ карданаш бар ӯҳдаи гвардияи миллиай. Раҷабалӣ Раҳмоналӣ, бачаи холаи Эмомалӣ ва ҳамшаҳраш, ҳамдеҳаш, омад дар инҷа таъин шид. 2013 24 ноябр як бачаи холаи дигарша тайёр карданд. Вале бо ӯ ном насабша иваз карда, ки касе нашиносаш ё ки касе нафаҳма, ки и кияй. Ҳаминҷа аксш аст, Раҳмоналиев Бобоҷон Ҷамолович. Ози номша иваз карда, Ҷамолзода Бобоҷон кайхча. Ҷамолзода Бобоҷон фармондаи гвардияи миллӣ ози ҳамияй. Ҷамолзода Бобоҷон кардага, и Раҳмоналиев Бобоҷон Ҷамоловича. Фамилияш мегӯем ки Бараҳмонов, Бараҳмоновҳо буд, ё аз фамилияшон рӯ гардонданд, ки мардум нафаҳма, ки дар Тоҷикистон, яъне ки раҳбарият ё ки ҳамун гуфти ҳамун баъзе момаҳо, ки ҳамун калун калуно аз авлоди Раҳмонованд. Нигоҳ кунед, фармондаи гвардияи миллира, бачаи холаша Раҷабалӣ Раҳмоналиро аз вазифа гирифт, бурдак муовини аввали раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва фармондеҳи қушунҳои сарҳадӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. То ҳозира ёра бисёр намедонед, ҳатто намешиносеншон. То ҳозира ҳар коре мекунем, мо Ятимов мегем, Ятимов мегем. Раҷабалӣ Раҳмоналӣ Файзалиевич муовини аввали раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, аксш аст. Медонед, ҳам сардори сарраёсати қушунҳои сарҳадӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ёд дошта бошед, 2014 як сарбоз буд ба номи Шаҳбол Мирзиёев, дар қушунҳои сарҳадӣ хизмат мекард, аз ҷониби як ҳамхизматаш мавриди лату кӯби шадид қарор гирифт, гарданаш шикаста буд. То инами 1 феврала аз ҷош хеста наметонист. То инами 1 феврал инами соли равона, 1 февралда аз дунё гузашт, Худо раҳматш кунад, Шаҳбол Мирзоев. Аммо хонаводаи и оилаву наздикову ақрабош чанд қадар пешниҳод карданд, муроҷиат карданд, ки кӯмак кунем қушунҳои сарҳадира, Кумитаи давлатии амнияти миллира, кӯмакш накарданд. Баҳона кофтанд, ки ҳамун нафаре ки лату кӯбиш карда, ҳаму бита пулша, ҳаму бита ҷубронша, ҳаму бипардоза. 2014 вақте ки ин хабар дар ҳама ҷо, бигем ки, паҳн шид, ки сарбоза задан, бурдан, ӯ сарбозе ки ира гӯё ки зада боша, ба 9 соли зиндон маҳкумш кардан. 2015 бахшиданаш. Як қонуне, бигем ки, авф дораку Раҳмонов. Дар ҳамун ҳолат ӯро аз зиндон як сол шишт, баъд як солро озод карданд, яъне ҷинояткорро озод карданд. Инҷа гап дар бораи қушунҳои сарҳадӣ меравад. Нигоҳ кунед, қушунҳои сарҳадӣ бояд сарҳадҳои мо шуморо нигоҳ кунад. Ворухта чанд боре ки тирпаронӣ мешавад. 26 майи 2020 як духтари, бигем, тоҷикистонира, сокини Воруха, ба номи Шукрона Шарипова аз ҷониби як сарбози қирғиз дар пошаш тир холӣ шид, тир зада шид. Қушунҳои сарҳадӣ 28 май рӯзи таҷлил доранд, рӯзи, бигем ки, чиш мегӯям, мехонанда, таъсисёбӣ. Бале, таъсисёбӣ, рӯзи таъсисёбиша. Рӯзи ҳар сол 28 мая рӯзи қушунҳои сарҳадӣ гуфта таҷлил мекунанд. Шумо чӣ хел фаҳмидем? 2 рӯз пеш як духтара зана дар пушт тир холӣ карданд. Кадоми генералҳо, кадоми ё овоз бироварданд? Ғайр аз ин, ӯ барои чӣ ӯра паронд? Як сарбози қирғиз барои чӣ як духтари тоҷика мепаронад? Ҳеҷ кас ӯра нигоҳ намекунад, ҳеҷ кас ҳамдардиш баён намекунад. Бурдан дар як беморхонаи вилояти Суғд хобш кардан, то зиёд дигар хабар наметаҳанд, ки оё ягон генерал узрхоҳӣ карда ю зан, аяму духтар. Эмомалӣ чанд бор рафт Гулбаҳор, хушрӯй, хароби чӣ ба хароби чӣ мехӯри хароб шидай? Нест ягон фарбей занг мезадагӣ? Ин чизоро мебинӣ, нарафтӣ ки як узрхоҳӣ кунӣ, ай Шукрона, як узрхоҳӣ кунӣ, бахшиш пурсӣ. Генералҳо мегем ё ки қушунҳои сарҳадӣ мегем, ё ки қувваҳои мусаллаҳ мегем, артиш мегем. Накарданд, то ҳозира намекунанд. Барои чи? Қирғизистонда замин фурӯхтагиян ё 2012 ба 13 дар Қирғизистон ё замин фурӯхтагиян. Шумо ира бидонед ба як рӯзитон. Оли як рӯз шояд ягон ташиам мекафа, баъд ҳамин гапа қоил мешавад, ки бале, мо замини Тоҷикистон як тарафи Чоркӯҳа ба Қирғизистон додем. Ана баъд мо шуморо фреб мекунанд, ки артиш дорем, қувваҳои мусаллаҳ дорем. Раҳмонов ёд дорем, ки 2019 дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рафт, гуфт ҳамин 8 ҷинояткор ё 4 ҷинояткорро шумо наметавонед ба як мушт нобуд кунед. Ҳатто гуфт, ки ман дар кор шава қувваҳои мусаллаҳа сафарбар мекунам, ман ҷавоб мегӯм, гуфт, ман ба ӯҳда мегирам. Яъне чӣ гап? Ин гап чӣ маъне дорад? Биёрем бизанем мардуми Воруха, чи Хоруға, мардуми Бадахшона биёрем бомбаборон кунем, ман ҷавоб мегӯм. Ту кӣ ҷавоб метӣ? Ту чӣ хел ҷавоб метӣ? Ӯ навора аму порчаякша бо қайчӣ кардан, изо кашидан, фаҳмидан, ки ин гап гапи дуруст нест. Як президент бихеза бомбаборон ташкил кунад ё ки иҷозат бида, ки бизанем ҳамин мардума, ман ҷавоб мегӯм. Ту чӣ ба ҷавоб мегӯй? Ту ба ҷо ҷавоб мегӯй? 5 июни 2018 5 та ҷавон, 5 та як мошини Леганзе дар шоҳроҳи Душанбе Данғара Кулоб, аниқтараш дар Себистони Данғара, ба 8 нафар ё 6 нафар, ба хато накунам, сайёҳони хориҷӣ гӯё ҳамла карданд, 5 ҷавон. Ира бисёр сарсадо кард. Ёд дорем 5 июли 2018 ҷавонҳо дар як Леганзе чӣ доштанд дар дастшон? Корча гӯё доштанд. Корча, силоҳи сард. Ана нигоҳ кунем, вақти иёра киштан 8 нафара сайёҳои хориҷира. Раҳмонов чӣ кор, чӣ муомила нишон дод ба ин 5 ҷавон? Чӣ муомила нишон дод? Ай телевизор ма тамошо кардам, шумо баъзе шояд бидонед. Гуфт, ки тамоми қувваҳои мусаллаҳ сафарбар кунем ба ноҳияи Данғара. Тамоми қувваҳои мусаллаҳа. Медонед, қувваҳои мусаллаҳ гуфта Кумитаи давлатии амнияти миллӣ мегем, Вазорати корҳои дохила мегем, Гвардияи миллӣ, Вазорати мудофиа, қушунҳои сарҳадӣ, ҳамчунин бо уҷа дорем қувваҳои бигем ки Алфа, батальони Зудамал, Омон ва дигар дигар дорем. Ҳамаи инҳоро барои 5 ҷавон роҳӣ карданд ва ӯ 5 ҷавонро бераҳмона киштанд. Аксову видеош ҳаст. Бераҳмона киштандшон. 5 нафар да. Чӣ ба ин қадар армияро роҳӣ кард? Артиш дорем мегем, бале, мо артиш дорем, артиши мо зӯрш ба ин ҳамин хеле мардуми худаш мерасад. Зӯрш ба мардуми худаш мерасад. Бо мегӯм, ки Шукронара духтари тоҷикистония тирш задаги як сарбози қирғиз. Қирғизистон 6,5 миллион аҳолӣ дорад. 6,5 миллион. Мо чанд миллионем? Мо чанд миллионем? Моро мегӯянд 10 миллион дар наздик шидем. Мо чандта генерал дорем? Ҳамин 23 феврал мешавад, шумо аҳамият додем, ки сафи якум дуюмда генералҳо шидагиянд. О, барои чӣ генерал шидагиянд? Барои чӣ генерал шидагиянд? Мисол, як нафар як қаҳрамонӣ нишон метад, унвон мегирад, рутба мегирад. Ҳамин рутбаи генералӣ и баландтарин мартаба дар артиш ҳисоб мехӯрад. Ё барои чӣ генерал гирифтагиан? Ҳамин ё изо намекашанд, ки вақте дар сарҳад ё ки дар дохил ҳатто бар зидди мардумшон як амали бигем ноҷавонмардӣ ё ки бераҳмиро ташкил мекунанд. Аммо ба бегонаҳоро як мурча ё ки як муши мурда ҳама гӯё ки марзи Исфарара Афғонистон нигоҳ мекунад, ки Хитой нигоҳ мекунад. Ҳатто ҳамин Афғонистони Хитой ҳам боша беҷавоб намемонад, ӯ қирғизора беҷавоб намемонад, чун ё тарсоанд. Сарфармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал армия Эмомалӣ Раҳмон мегӯянд. Ин хандовария и гап. Рутбаи баландтарина Эмомалӣ дорад. Якуми феврали ҳамин соли равон дар Мянмар ё ки Мянморш мегӯянд, аз тарафи қувваҳои мусаллаҳаш як табаддулот шид. Аниқтараш як генерали собиқ даст ба табаддулот зад. Аммо Аун Саун Каунга президенташ як зани 71 сола буд, ҳамонро дастгир кардан ва баъзе аз амо мақомдорони баландпояша, шахсҳои калидӣ бигем хоиноша дастгир кардан ва зиндон кардан ва то як сола Мянмор дар контроли вазорати мудофиа артишай. Дар суханои Раҳмонов меем, Раҳмонов ба ҷа ёд мекуна, ёд мекуна ки чӣ гапҳо шидай. Навори Раҳмонов ҳамонем, иншоалло зиёди бас суҳбат накунем. Оиди 23 феврал 2 рӯз пеш суханронӣ кард. Суханрониро бояд ман хуб гӯш кардам, барои шумо як мемонам ва оиди чанд дақиқаига суҳбат хоҳем кард оиди суханҳои Раҳмонов. Ана ҳамин гапи охиронаш гапи муҳимтаринаш буд. Гапи муҳимтаринаш буд. Агар қувваҳои мусаллаҳ намебуданд, мо ба ин рӯз намерасидем. Бале, қувваҳои мусаллаҳ намебуданд, ба ин рӯз намерасидем. Тарафдоро, ҳаводоро, мухлисои Эмомалӣ мебуранд, мегӯянд Эмомалӣ намебуд, мо ба ин рӯз намерасидем. Дидем чӣ мегаи падартон? Ин лаънатӣ чӣ мега, мефаҳмед? Агар мега қувваҳои мусаллаҳ намебуд, бугу номша ки дар қувваҳои мусаллаҳ кӣ буданд? Киҳо кушта шиданд, киҳо зиндон шиданд, киҳо ай ватан гирехтанд, киҳо хизмат ба ин мамлакат карданд, ба ин ватан карданд, худшонро қурбон карданд, ту зинда мондӣ. Ана бигем ба ҳаводорош, бигем ки ина Раҳмонов мега ки агар қувваҳои мусаллаҳ намебуд, мо ба ин рӯз намерасидем. Ҳаводорош боша мега Эмомалӣ намебуд, мо ба ин рӯз намерасидем. Дидани чӣ мега? Ин гапа ма дар зеҳнам мегирам. Ҳар чоплуса тарафдори Раҳмонов биброи ҳамин гапа бигӯяд, ҷавобаш намеяд. Эмомалӣ дигар чӣ мега? Шумо пайрави Эмомалиен, гапи ҳаминро қачоқ бигиред, худтонро дар болои гапи ҳамин бипартоед. Ай пеш худтон ҳар чӣ нагед. Табаддулотҳои низомӣ мега, ҳамун Мянмара мега. Ҳозир гуфтам ку пештарак. Аксарият он чи ки ҳукуматҳо суқут карданд, баъзан бисёр ҳодисаҳои нангину сангинам шуд. Нишон дода, ки қувваҳои мусаллаҳи 4-5 кишваре, ки ман таҳлил кардам, шумо нағз медонед, қувваҳои мусаллаҳи онҳо умуман омода набуданд. Техникаву яроқу муҳиммоти ҷангӣ ба кор шурӯъ. Хоб, дигар сухан кардан мегирад. Ҳаминҷа фаҳмидем, ки чӣ мега. Мега, ки ман дар 2 соли охир таҳлил кардам, шумо худтон хуб медонед, мега. Охи кида гуфтӣ, ки ту чӣ таҳлил кардӣ? Ту чӣ таҳлил кардӣ? Ҳеҷ ка намедонам. Мега, шумо худтон хуб медонед, ман 2 сол, мега, таҳлил кардам, шумо худтон хуб медонед. Во дар давоми гапш мега, ки онҳое ки кишварҳои абарқудрат бан, панҷ кишваре ки, мега, ма таҳлил кардам, шумо хушрӯ хуб медонед. Ҷо медонанд ӯ. Мега, ки ман таҳлил кардам панҷ кишвара, шумо хуб медонед, мега. Дар гапи пештараш мега, ки шумо хушрӯ медонед, дар ин мега, шумо хуб медонед панҷ кишваре ки, мега, ман таҳлил кардам. Дар инҷа интернети мо каме шояд ки заиф боша. Садо хубае? Садо чӣ хеле, бародаро? Интернети мо чота чӣ дорад? Садо хубае. Хоб, интернет чӣ бехел боша? Ман ифтихор мекунам, нишастам дар инҷа генералҳо, собиқ ветеранҳо, на дар ҷои хушку холӣ артиш, қувваҳои мусаллаҳ ман таъсис додам. Нигоҳ, ки чӣ мега. Фарзанди худам, ман шуморо, ҳар кадоми шуморо дӯст медорам. Як ҳодиса мешавад, шабу рӯз хобам намебарад. Дурӯғ мега. Ҳар як афсара ман дар пеши худам набуд, аз хориҷа даъват кардем. Имрӯз шукрона, ки мо дорем зиёду базиёд, ҳам генерал дорем, ҳам афсарҳои ки олирутбаи дигар соҳаҳо дорем. Қариб тамоми соҳаҳода мутахассисҳо ҳастанд. Мутахассис, гарчанде ки дар солҳои аввал ғайри мутахассисони касбӣ роҳбарӣ мекарданд сохторҳои қудратию амниятию дигар. Бозомӯзиам мекунем. Хоб, нигоҳ кунед, чӣ мега. Мега, ки қувваҳои мусаллаҳам ма ташкил кардам, мега. Ҳамин гапша шумо гӯш кардем, хуб овоз омад. Қувваҳои мусаллаҳ, мега, ман ташкил кардам, мега. И дурӯғ мега. И ташкил ки буд? Ҳеҷ ка набуд. Ира иҷозат намедоданд, барои мумкин набуд, ки дар назди ӯ қумандоно бишина. Оле ки ҷо ки бо қувваҳои мусаллаҳ ташкил мекарда, и иҷозат надошт, ки дар назди қумандоно бия бишина. Ира худтон медонед хуб. Гуфт Амир Амонов, шумо худтон хуб медонед, ман таҳлил кардам. Анамин хел ё ҳақ надошт, ки дар назди командиро, қумандоно, ӯ геройҳои солҳои 90-95 бишина. И ҳақ надошт. Ин мега, ки ман ташкил кардам қувваҳои мусаллаҳа, ман шуморо дӯст медорам. Мо, мега, мутахассис надоштем, он мега, мо мутахассиса камбудӣ надорем. Бале, як мутахассисшон 3 рӯз пеш, 5 рӯз пеш, 20 феврал, дар яке аз қисмҳои ҳарбии 051 057 ноҳияи Рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе прапорщики гвардияи миллӣ занша, хуштоманша, хусурша мепарона. Мутахассис, ки Эмомалӣ тайёрш кард, Эмомалӣ дӯсташ медорад, прапорщик хусур, хуштоман ва ҳамсарша мепарона аз як тапонча. Ҳарбӣ, военный, аз артиш, ай қувваҳои мусаллаҳ. Лекин инҷа дурӯғгӯӣ чӣ шама мондум барои шумо, ки бифаҳмед: қувваҳои мусаллаҳ и ташкил кардагӣ неста. И дурӯғ мега. Қувваҳои мусаллаҳа и ташкил кардагӣ нест. Хуб бидонем ба рӯзитона. Бояд инҷа дар рӯзи 28-ум нафаре, ки аз ин таърих хуб огоҳанд, бояд ки дар рӯзи 23 феврал аз 28 солагии қувваҳои мусаллаҳ ва ҳар сол бояд хотиррасон кунанд, аниқ, дақиқ, хуб, равшан мардум бифаҳма, бидонад, ки кадом рӯз ташкил шид, киҳо иштирок карданд, киҳо таъсис доданд, яъне хизматҳои киҳо, саҳми кие дар ҳамин рӯз. Дар ҳамин ҷашн и ба ҳамун рақси бозиш мегирад, мардума фреб мекунад, имрӯз гӯё таҷлил кард. Як нафар не ки бетараф набудааст, як нафар бетараф набудааст. Дар ҳамин рӯзи қувваҳои мусаллаҳ табрик кардааст. Ҳаминҷа навори ҳамонро монем, як бишнавем. Садош ба филм пастай. Хоб, садош пастай, навора намемонам. Садош пастай, фикр мекунем шумо да намераса. Карим Раҳимай. Карим Раҳим 2 рӯз пеш 23 феврал навор кард. Мардуми мо шуморо зиёдтар қувваҳои мусаллаҳа ба 28-ми солгарди таъсисёбиш табрик кард. Бале, бародарое ки омода бошанд барои занги телефонӣ, марҳамат, номер ҳастай, зангҳои шуморо қабул мекунем. Танҳо WhatsApp да, бале, ба WhatsApp метавонед ки занг бизанед. Табрик кард мардуми мо шуморо ва қувваҳои мусаллаҳа. Карим Раҳим, нафаре ки шумо зиёдтар ба гиряҳо шира мешиносед, бовар ки мебиниш дилет месӯзад. Ами амният, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, раҳм кунед ба ин мусафед бечораро, азобш натен, охи дигар ай ҳама мондаяму чӣ дар кор пешпеш мекунед, биё навор ка. Дигар хай мардум зиёдтар ман фикр мекунам ҳамун гиряша интизоранд ки гиря кунад, тамошош кунем ё ки ба ҳолаш бихандем. Як пешниҳод мекунем ки ҳамёро ҳақорат накунем, ҳамватанони азиз. Бовар кунед, як мебиниш як бечораи тайёрай, як бечораи тайёрай. Карим Раҳим яке аз устозои донишгоҳи исломиай, устозои донишгоҳи исломӣ ба номи Тирмизиай. Ҳамун талабаош вақте мерен дар мактаб, чӣ хеле боша, дар мактаб дарс мета, ба ҳолаш наметавонем бихандем, ё ки мебинеш ягон нафари ҷиддия, чӣ хелеай. Дар наворош ба Раҳмонов дуо мета, ба Раҳмонов дуо мета ки худо садсолаш кунаву дигар дигар. Ма барои ӯ чӣ гуфтанем? Бечора, та аз худо камтар бишарм. Карим Раҳим пир шида, тра агар ба ҳоли худ намонанд, ти хел рафтан бигирӣ, намедонам, дар ин дунё ку шарманда шидай, дар охират ҳам шарманда мешавӣ. Пир шидай, фарзанд дорӣ, фарзандот шояд изо бикашанд айта. Бас ками корора амният, ё ки зиёдтари амният ғам метаз, барое ки дар суханош ай амният зиёд суҳбат мекунад. Барои ҳамин тавба ка бира ай пай зиндагӣ тушад намемонанд, намедонам чӣ дигар масъулият битам. Салом алейкум, бародар. Салом алейкум. Бахшиш, марҳамат, апа дар пахши мустақимед. Мо дар пахши мустақимем, ака? Бале, марҳамат, ягон гуфтанӣ дошта бошем оиди мавзӯи мо, гӯш мекунем шуморо. Ҳамаи гапҳои шуморо мо гӯш кардем. Барои вай мавзӯтон мо гуфтанӣ дорем ки ба ҷаноби олӣ че миқа маърака, че қабай кардана ягон корхона кушоя, мо занҳои мусофир рафта дар ватани худамон кор кунем. Че миқа праздникҳоро кардана. Вале ӯ дар фикри ҷашношай. Мо ҷашнои вай чӣ дар корай? Гу мустафидои бечора каршака вай кара ис кард. Чӣ дар корай? Мо қазанҳои мусофир Дар халқи бегона азоб кашида, қати фарзандомон, ай бекорира, ай бечизигира. Мо да намефора дар Тоҷикистони худмон бошем, дар пеши хеш табори худмон бошем. Мо да намефора, мо да мефора. Мо безор шидагем ами гуфти гапҳои ами гапшинави ами русора. Охи Раҳмонов як беномусае. Апа, модари Раҳмонов як беномустарин инсони рӯи дунёае. Акаи Ҳусена гӯш мекунем, бисёр мардако меброянд занҳоро, занҳои муҳоҷира фоҳиша мегӯянд, изо намекашанд ҳамон мардако. Занҳо ҳеҷ вақт агар ки маҷбур нашаванд, ҳеҷ вақт намебиёянд ба тарафи ҳамсар. Агар кор бошад, вай бошад, ҳеҷ вақт ягон кас маҷбур намебиёяд. Ва чун ами барнома, ами ҳукумат худча ки мардум бубура бира, занҳо ҳам дар дохил мардикоранд, дохили Тоҷикистон дар мошин мешуванд, раҳ мерӯванд, мардикорӣ мекунанд, ҳам дар хориҷа. Баъд мегӯянд, не, 23-юми ихел, баъд аз телевизорҳо нишон медиҳанд, рӯшон сафед. Ҳамун як додари ман хизмат кардагиай, ё ҳамун вақти 23-юм ши сум рой мекунӣ. 150 сум рой мекунӣ, ки бо дар сархон кунам. Рӯшон сафед, рӯшон бай. Бечора ҳами се парвои гӯш надорад дане. Мо занҳо мисол мусофир, мо чӣ дард мерасад? Меем 12 соат кор мекунем. Гохелаш номардо, гохелаш намефаҳмад, ба занҳои мусофир, ба занҳо ай вай меброянд, ай мардишону меянд, фоҳишану ваяну. Хок, агар ҳамун Тоҷикистон ки кор бошад, мисол пул битиҳанд, оилӣ битиҳанд, чӣ да мебиёем мо мисол? Ӯ ҳама камеро съёмка мекунад, ӯ ҳама дурӯғ, ҳама дурӯғ. Як ташма худам дар ҳамун вай хумо рафтум, гуфтум хай ами кор кунам. Рӯш сафед, як пастудамое ки бечора ай саҳар то бегара пастуда мешавад, 5 сомон мегирад. 5 сомда чӣ мешавад? Дар Тоҷикистон? Тоҷикистон корай, хоки хунукай Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон фақат таъриф. Як камера бигирану съёмка кунану таъриф кунам. Раҳмонов дар чандин суханрониш мегӯяд, ки ман занҳоро ҳурмату иззат мекунам, мегӯям ман сиёсати ба занҳо гирифтам. Ман пеш аз билет гирифтан мака, ман худам омадам доверенность гирифтам, кӯдакомда доверенность гирифтам. Ва шун пешки паридома худам ай пасшун дуруст пас доверенность гирифтам, мара дар ҳамун Душанбе қапидам. Барои ҳамин ҳиҷобам. Ду беваи буз бала ай қапиданум, ай сарум рума кашидан гирифтам. Иҷа вай нестай, иҷа шаҳри бегона нестай, набояд ихел кунӣ. Бояд ин хел вай бигардӣ. Ӯ Раҳмонов дамефорад, ки мо занҳо ҳамон пешои бармон луч бошаву пеши бармон тофтагӣ бошаву. Пештар гуфтум ку апа, пештар гуфта буд. Ҳамин Москва чиба як милиса мега, чуа мана бастагия, чуа иҷа бастагия. Ҳеҷ ке кордор нестай, мо сатр мекунему, ҳиҷоб мекунем, ҳеҷ ке мода кордор нестай. Барои ки дар ватани бегона кор мекунем, ҳеҷ ке мода кордор нестай. Ватани худ монда моро гуфти гапо ойликмон 5 сомона, бо 5 сом рӯзи коримон метиҳанд, бо гуфти гапо бо штраф дора, бо ҳар моҳ чӣ мегӯям, налог меспорӣ, хок меспорӣ. Бояд қалбай ки тамом рӯшон сафед, бо аки 23-юм бояд соф бечора мусафеду ларзона мегирану баъд ҳамире мекунану баъд дотия ӯ бечораам сар ӯам маҷбурам. Боло саршонда 6-7 буққаи дига буққа воре месану ва ӯ бечораҳо дуо мекунанд ай маҷбуришон. Ами Эмомалӣ худаш айму мусафедо дар калон ай апа. Дар як корхона кор мекунам, бовар ака, қариб 32 зани тоҷик кор мекунам, монда шидиам, монда. Дар Россия? Дар Россия? Россияда? Дар Россия. Ҳама кӯдак, ҳама очара, ҳама бечора дидара соли гиря доранд. Кӯдакошон қатъиян? Кӯдакошон қатъиян? Бисёрш кӯдакошон мондагия, бисёрш бекӯдак омадагия. Маҷбуре мега, маҷбуре мега, ба ҳамин хелбаёро тамошо мекунем, мега ба ҳамин наврӯзиёро тамошо мекунем, соли навиёро тамошо мекунем, мега аламон мекуна, ҳама дурунаш ҳама ғамай ҳами. Ай дастон бугӯ, ҳами дуои бад мия, ҳами дуои бада ҳеҷ дареғ надорен, гунаҳгор намешен, натарсен. Баъзеҳо фикр мекунанд, ки як каса дуои бад кардӣ, тамом ту одами бад, ё ки убола наки як каса дуои бади, хеле гап нест. Дуои бад одами бада мекунӣ. Ай дасти зано ҳам кор мия, бояд бикунанд дуои бад. Ами зано худчон безор шудиянд. Кай 21-уми март мешид, ки мо бирем амуҷа вай кунем. Безор шудем, мега. То кай мо меоем, уруса мешӯем, туалети уруса мешӯем. Бо мард мо урӯз ҳамаро гӯш кардем. Чӣ ба номардои бисёр ба мегӯянд, ки вай занҳо фоҳишаанд? Фоҳиша неста ҳеҷ ке. На мо аз соати 9 мебироем, на хона мебироем. Ки фоҳишагӣ буда? Не, ама албатта комиш хоҳари худша дида нашинохта, албатта амура гуфта. Баъд дита мегӯям, баъд дар телевизорҳо ба ахборҳо рӯшона сиёҳ мекунанд, ҳама қашоқа яка, бовар мекунӣ, ҳама қашоқ. Баъд иқа Тоҷикистон чӣ ба дуздӣ шудеса? Ҳама дуздӣ, бечора куни турма рафта шудесан. Кӯдакҳои 95, 2000-ум ай маҷбурӣ ҳама дуздӣ, кор боша, пул боша, ҳеҷ ке Патент қанчиқӣ намекунад. Патент чанд сум шуда ози, апа? Патент 5100 месупорем. 5100? Чанд бор 3000 буда, не? Ё ки чанд ҳазор буда? 5100 месупорем. Маоштон чандай? Маошмон то 40 000, 35, 40 000. Хоб, 5000 дар иш мерава, 5000 дар хӯрока, 10 000 дар квартиратон. 20-та, 22 та ха, чӣ кор кунем дига, маҷбурем. Ба як чиз дигарам медонӣ, апа, ки вақти шумо мисол Тоҷикистона 10 000 урусӣ равон мекунен, дар иҷа ози комиссия 1000 сум чанд мегира, 1000 русӣ, 1000 рубли урусӣ? Намедонем, ами вай мекунем, роӣ мекунем, мегаем, на и гирифтем, ира гирифтем, тамом. Я орди падарвар то 300 сум хеста, рӯған чия? Не, ай дохил. Боя 5 литра 100 сум. Ай чира дар назар дорам, дохила не, хориҷа. Вақте ки ай пеш як банки Москва ку, дар Москва пул роӣ мекунен ай Россия, назди ҳамн банк мерен, ҳаму ай ҳазору чанд пул мегирад, чанд рубл мегирад, 50 рубл. Ман рости гап, ман ами через карта шавҳарам роӣ мекунам. Мекунем, мега рӯған иққа шидай, фалонис иққа шидай, иш иққа шидай. Э марг вори ҳамин хел давлата давлатдорӣ, ки дар ваи худмон мо гуфти гапҳо пул роӣ мекунем, пулмон дар зиндагӣ худмон тоғрӣ намешавад. Ай Ман фақат ҳамун калағалсо худшон барои худшон, на ин ки халқи камбағали бечора ғамист, ки ин камбағал ҳеҷ ке намехӯрад. Ба нигоҳ мекунӣ, мошино думбадум ранг чӣ бори меояд, мембури, аммо я мошинша бифурӯшед ба халқа як арвай кунед. Ай тарса ба 80 мошин мегара, ӯ ай тарса метарса, ай мардум метарса. Баъд я камбағал, я бечора меравад, баъд камер мекунам, муҳоҷиро ёрдам кунед, муҳоҷиро мембуре, бигед ки давлат ёрдам кунед, мембуре, амура бигиред, пеши аму ҷаноб бидуроред, охи ҷаноб пешвои Сафорат бирава, сафорат баранд, сафорат. Ном намонде. Бояд ки ҷанозаи ҳар муҳоҷире набошад, бибаранд сафорати чи Тоҷикистон ку дар Москав. Дина, дина, ака, дина ку я бачаака айвай ғалтида намурда, дар рӯи барф дуру шох шида, ки ин сол чанд қа мурда рафт ай ҳамин Тоҷикистон. Чӣ барои Ӯзбекистон намера, чӣ вақт Қазоқистон намера? Барои чӣ ки ай бесоҳибӣ монай мура? Пуштимон ҳеҷ ке нестай, давлатмон пуштимон нестай. Худои меҳрубоне, ки як рӯз шояд ки ҳамин як боде, шояд ки ҳамон авлоду аҷдодш катибара, ки ба як одами ба номус бишина, ки қа халқа ай ҳар бехкунҷи дунё ҷамъ куна, қа халқи бечора дар азоб гирифтора. Ҳеҷ ке ай мастиша ғарибӣ намеояд, ҳеҷ ке намеояд. Ӯ бисёрш чоплусӣ мекунад, рӯшона сиёҳ мекунад, худшона камер мекунанд, дар телевизорҳо бироре накеди, ҷанобмон мебина, ягон хонамон падарка мекунад, хоки хунуктон мекунад ва занҳоро фоҳиша меге, худо зада буд. Майли, апаҷон, саломат бошед. Майли, нағз, дар амони худо бошед. Хоб, худоҳофиз. Алё. Салом алейкум. Ва алайкум салом. Да мустақими ҳамиҷа ҳастем, бале? Бале, дар пахши мустақими, марҳамат, гӯш мекунем шуморо. Унамо одам ёзи гап задест ку, ҳаму занак ёзи гап зед сабр. Аҳа, бале. Ман як чи гуфтаниям, агар ки инами садои мара шунавидеста, агар камтарак номус медошт ку, номус, агар та номуси занакӣ медошт ку, дар пеши хуштоману хисираш мешишт, мардакаш мебиромад, дар ғарибӣ кор мекард. Барое ки номус надорам, мардакаш беномуса, ки зан меяд, дар Россия кор мекунад, беномус. Ту наход, ту зан бошӣ, ту бояд дар хонаи хисири хуштоманат бошӣ, мардакат кор кунад, ту бихӯри хӯра. И дар киҷо туғрӣ мегирад, ятия одам мефаҳмидагӣ. Баъд ози хел чӣ ҳақ доштӣ, ки ӯ занак ҳар гап гуфтӣ? Барое ки нисбати мегӯянд, ки Эмомалӣ таута Эмомалӣ, ман нисбати Тоҷикистон, барое ки ман мардакам, ман се оилара мехӯрам, ман хел тоқа дар ғарибиам, се оилара мехӯрам, ранги ё занои мо намеяд дар ғарибӣ. Дар ғарибии худат, дар ғарибӣ, дар номра таи Тоҷикистон, чӣ хел дар ғарибӣ? Се оилара дар Тоҷикистон мехӯронам. Номра таи Тоҷикистон ку. Шӯю беномус акади худаш, барое ки агар кам тарак номус медошт, мегуфт: «Э, ту Россия на, дар он ҷа хӯра». Ягон авлоди ту занош дар ғарибӣ нестай, дар муҳоҷират нестай, авлоди худат? Ягонташ нестам, ягонташ хешавори ман неста, ягонташ. Хоб, агар ки ба Тоҷикистон бираванд, ҷои кор доранд? Ина биё, ки гапи туро агар бовар кунем. Бесоли, бародар, нома чехта? Ту гиҷо зангзагита намедонӣ? Охи, ман номи тура ма уҷа номат неста, бародар. Ҳа, бале, Зайд, Зайд, марҳамат, гӯш мекунем, Зайд. Ина, акай Зайд, ай ман калон боши, майда боши, ман тура ака мегум. Ман дар Тоҷикистон чӣ ба ҳамин одам на кор карда асту, бародар? Мега, ки дар як столовый медорам, 5 сум метиҳам. Чӣ ба дурӯғ мегӯянд? Ба дурӯғ мегӯянд, на, бародар, ку. Хай, ӯ фикри ӯ буд. Фикр ҳар кас як бахча фикр дора, як чизи намози фикри ту. Ай гапи тура ман қабул надорам, гапҳои тура. И фикри ту инҷа барномада гап зестай. Барои ки наму занак маози гӯш карде сабдум. А худа гӯш карде э бародар. Намо одам гапи хато заде саб, ки ман ба он хатогӣ ҳам гуфтеда, ки мега 5 сомон метия Эмомалӣ кавта. Чӣ ба ҳамин одамо сатр мекунам, мегардам, ягон кас гап намезана ку. Иҷа. Ягон одам мехабиданадам. Иҷа дар бораи сатр гап намера. Ӯ як мисол овард, ки ман ай Тоҷикистон мебаромадам, мара дар фурудгоҳ, аэропорта ғам додан, сатр ма гирифтам. Ӯ далел овард, доказать кард. Барои ки ҳамун даюса ман дарош намекунам, гӯш кардам, як даюса, барои ки номус надорам, ки номус надорам, ки дар Тоҷикистон дар пеши дар пеши бишина, дар пеши хуштоман. Охе, инами худат беномусӣ нахоҳ, ки як занака ту ба тарафаш зурӣ кунӣ, даюсаш мегӯй, беномусш мегӯй. Шушам беномуса, шуинаму беномуса. Охи, ту чӣ? Охи, дар Тоҷикистон кор нестай, барои ҳамун Москва рафта, хирсандишо нарафтаям. Наметавонад, ки шуш бигӯяд, ки э, зана, дар хона биши, ман роӣ мекунам, ту наё Россия. Ҳамин ка гуфта наметавонам. Охи, ҳамун гуфтаестай, ки кор нестай, зиндагӣ маҷбуршон кардай, тамира мефаҳмӣ? Ту фикри худта накун. Ту дар Россияи мегӯй, ту мегӯй, дар Россияям. Гӯш кор, ман як савол мекунам: чӣ ба нав духтарак дар Москва буд, уна рафт Тоҷикистон, уна даъват кардан, рафт, хона шудан, уна соҳиби хона дарш кардан, ҳама чиз таъминаш кардагиян ку. Ҳамин занакҳое, ки дар Москва ҳастанд ё ки дар Россия, на кам аз 100 000-анд, на кам аз 100 000-анд. Ҳамиё ба Тоҷикистон бигарданд, дар Тоҷикистон кор ҳастай? Хай, чӣ ба нав одамо рафта кор кардасӣ? Не, ҳамин савол дар ҷавоб де: дар Тоҷикистон ҳамин 100 000 зан бигарда, кор аст? Зан бояд, шариат ама, ки зан бояд шавҳар карда, дар хона хуштоманаш хизмати хуштоман. Бе, тамом, ҳамин гапи туро ман қабул кардам: зан бояд шавҳар кард, дар хонаи хуштоманаш бишинад. Боз як мисол меорам, ҳама мешиносаш: Озода Раҳмон, шавҳараш Ҷамолиддин Нуралӣ, муовини аввали раиси Банки Тоҷикистон, Озода худаш сардори дастгоҳи аппарати президент, падараш. Ҳамин бояд дар хонааш бишинад, ки дар майдон байни мардода бигардад? Ӯ раиса намекарда. Охи, оз ту гуфтӣ, ки зан иҷозат надия. Гӯш ка, ту ози гуфтӣ, ки гапи худ дар ҷавоб дода метавонӣ. Гуфтӣ, зан бояд дар хона бишина, вақти шука хизмати хуштоманша кунад. Анаму озода хизмати хиштоманша намекунад. Озода хизмати хиштоманша намекунад. Ман дидагием ки нофурсида мардак мехезам я. Ман баъда шумон дидагием. Биёянд дар ин ҷа мекарда, ман ҷавоб метум дар гапҳо. Фаҳмидӣ, ман дидагием. Ман дидагием ки тоҷики химония русои беномусора мегирам метиям мекарда. Ман ҷавоб метум дар гапҳо. Ана амида ки гунаҳгорай? Амида ки гунаҳгорай? Тоҷикистон режим гунаҳгор нест? Амида э ки гунаҳгорай? Ки гунаҳгорай? Режим ё ки ами мардум? Ами занҳо чун? Хеле ту ҷавоб метӣ? Ту ягон шахси расмӣ дар гапа ҷавоб ту шахси расмӣ худта муаррифӣ кан ва бишносад. Худат мисол мегӯ ки ман ҷавоб мегӯм, яъне ту шахси ягон масъулият дорӣ дар ҳукумат ки ту метавонӣ ҷавоб гуфта. Худта муаррифӣ кун, мардум бишносад. Баъд ту шукрона ҷаноби олӣ мекунӣ, чӣ ба намера дар Тоҷикистон кор кунӣ? Ман барое ки ман омадан наҷа кор мекунам, иншоалло бо як моҳ пас Тоҷикистон мерам, бо ба сари баландам хеле мекардам. Барое ки як хелез мебирам гап мезанам ҷанобаку, ҳоли дар нохуни ҷаноб бомбираку бо Тоҷикистон мебарам, гуфти ҳамин хел ки бо ман мебинем шон чӣ хеле мекунам. Худат ози тарафдори ҷанобӣ, а? Бале, ман тарафдори Тоҷикистонам. Мебирам дар русо гуруш намекунам, бо Тоҷикистон мебарамад. Бо Тоҷикистон мебарам, бо ҳамун ҷо гуруш мекунам, нитаги ҷо гуру мекунам. Бо ҳамун сумша муҳоҷиро чон метанане, ҳукумат ба кала намегира мурдаи муҳоҷира. Чӣ ба ҳамин ҳамин нидавна ҳамсояи мо бандагӣ кард. Муҳоҷиро ёрдам мекунад, не ки нитаки ҷаноб ёрдам мекунад. Чӣ ба ҳамин ҷаноб ҳамин карда кард, ягон таш миннатдор нестам. Ҳамин як хелеш ай тараф гап мезанад ку, як хелеш курнамака, курнамак. Ту занакора қариб 50%-ша танфурӯш гуфтӣ, гуфтӣ бо дар гапам ҷавоб мегӯм. Ҳамин гапа гуфтӣ ё не? Ман ҷавоб метавонам. Ана ки худта муаррифӣ кун ки ҳама бишносад, худта муаррифӣ кун ҳама бишносад ки ту ҷавоб дода метавонӣ, яъне ку чӣ хел ҷавоб метӣ? Охи ту чӣ хеле ҷавоб мегӯй? Ту чӣ тари дар гапа ҷавоб мегӯй? Хайна ӯ нафаҳмид, ӯ нафаҳмид, ӯ нафаҳмид, худша муаррифӣ накард. Ту гуфтӣ ки мардакам, дар гапа ҷавоб бугӯ. Худат душок мекунӣ, худат душок мекунӣ, худат душок мекунӣ. Марҳамат, худта муаррифӣ кун, ку бишнавем ки. Охи ай тарси режима муаррифӣ намекунанд. Ай тарси режима. Э, гӯш ка, гӯш ка. Ғазаб наки, ҳеҷ ҳеҷ кай худ наметарса. Ман ози барои чӣ худта гуфтам муаррифӣ кун? Ту гуфтӣ ки ман ҷавоб мегӯм 50% духтаро, занҳо. Не, охи ту даъво кесай ки ман ҷавоб мегӯм. Кай ки одами гап мезана, дар гапш бояд ҷавоб га. Барои чӣ муаррифӣ кунанд? Барои чӣ муаррифӣ кунанд? Чӣ ба муаррифӣ кунанд? Ай ки? Ай куҷо медонӣ ту? Ту ай куҷо медонӣ? Баъд дар нохуни Раҳмонов чӣ ба зор мешидаянд? Дар нохуни Раҳмонов чӣ ба зор мешидаянд? Баъд ман чихели, ман вақти мурдам, ман чихели дар нохуни Раҳмонов зор мешам? Ту бумрӣ, ту бумрӣ. Иншоаллоҳ намрам, зинда бошам. Биган ки нами гурӯҳи 24 ё Муҳаммад Иқбол ё биган ки Абдураҳмон 09 ё Салмон аво мурда, биган мурдаша Тоҷикистон мара. Ман мегӯм ки илтимос мекунам ки ман дар рӯи ҳамо туф мекунам, дар рӯи мурдашон мерам туф мекунам, барое ки номус надорам. Мегӯм ки наёреш, ҳамҷа гурӯш кунед, ҳамҷа як креза гарданш даред, ҳамуҷа гурӯш кунед. Не, даи да ӯ гапи дигари ҷавоб бугӯ. Гуфтӣ ки дар нохунаш зор мешед. Ман мурдам, ман чӣ хеле дар нохуни Эмомалӣ зор мешам? Барое ки агар мурдӣ, мегӯм дар гарданаш як крез бандед, ҳамиҷа гурӯш кунед, набарен Тоҷикистон. Баъд ҳамин гапи ту маънии ҳамонро дорад ки дар нохуни Раҳмонов зор мешам? Ох, ман дунё гузаштам, ман дигар чӣ хеле зор мешам дар нохунаш? Ки гап мезана масалан? Мегӯӣ ки бираванд Тоҷикистон Эмомалиро бамбит кунанд, нобудаш кунанд. Гӯш ки, ман як саволат метам. Раҳмонов охирон бор куҷо сафар кард? Ина худат сахт дӯсташ медорӣ, шукронаи Эмомалӣ гуфтӣ кардам. Охирон бор куҷо сафар кард? Не, саволи ма да ҷавоб надодӣ. Ман дар ютуб мепартом, ки ҳама ахмақита бифаҳмам. Мегӯм ки Эмомалӣ ахирон бор куҷо сафар кард? Барои чӣ биём? Охирон бор Раҳмонов кай сафар кард? Охирон бор Раҳмонов кай сафар кард? Бе, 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 Питер, гӯш ки, Питер, роз ман савол чи мисол меорам. 1 декабри 2016, бале, 16, Питер Эмомалӣ омада буд ё ки наомада буд? Питер гуфтагид. Пешвозаш гирифтанд ё ки нагирифтанд аз намояндаҳои ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 дар Питер? Эмомалӣ чӣ ба баъд гирехт? Эмомалӣ чӣ ба гирехт? Ай, гирехт. Ман барои ту нишон метам, мегӯмад ки бачаҳоро бурдан, маҳкам кардан, 5000-ишона, яъне штраф супоридан ки шумо ғайриқонунӣ омадем, хаям як кори хичонай. Баъд аз ӯ 17 марти 2019 Эмомалӣ бо як бор дигар рафт чи Москва. Бо пешвозӣ гирифтан ёд дорӣ ё ки надорӣ? Саволи ма дар ҷавоб бите. Эмомалӣ Москва рафт, пешвозиш гирифтан дар ёдат ҳаст ё ки нест? Пешвозиш гирифтана? Пешвози хушрӯш гирифтан неки, а? Пешвози хушрӯш гирифтана, не? Хубиш кардан. Вақте ай дунё мегзара, падарат баъд чӣ хеле мешавад? Ку қасам бихӯр. Охи барномае нест ки ҳар кас бидура хча муаррифӣ кунад. Биё охирон саволам метимад, ба филм ки худ дигар намедонӣ чӣ бигӯ, дар ягон саволи ман ҷавоб надодӣ. Як саволи дигар метим. Ай занҳо бахшиш мепурсӣ ё ки намепурсӣ? О, бале. Дар куҷо танфурӯшӣ мекунад? Дар куҷо? Дар ҳамун кӯчаи Гипразем пеши Дӯстӣ, ҳамунҷора дар назар дорӣ, Қараболо, ҳамунҷора мегӯй? Э, ҳамун занҳои танфурӯши Қараболора гуфтестай? Занҳои танфурӯши Қараболора мегӯй? Чи занакҳои дар Бохтар мардикорбозора ҳамора съёмка мекунӣ, мепартой? Мардикорзанора? Мардикорзанора? Кира? Ӯ дар Раҳмонов гунаҳгорай, ту гунаҳгорӣ, ту номус дошта бошӣ, ӯ хеле намемонӣ занҳоро, ки ба корҳои паст даст бизананд ё ки ба ягон амали дигар. Ҳамин пештар ҳамун зан биромад, гуфт, ки кор таъмин кунанд моро дар Тоҷикистон, мо бирем. Ҳамин гапа гуфта каму. Ҳоҷи Маҳмуд кияй? Ҳоҷи Маҳмудш кияй? Ҳоҷи Маҳмудш кияй? Дар давлат кор мекунад, дар ҳукумат кор мекунад? Айкиҷо ту фаҳмидӣ? Айкиҷо фаҳмидӣ, ки зангш зад? О, ту айкиҷо фаҳмидӣ? Баъд чи баъд занҳое, ки ҳозир худат гуфтӣ, ёра файрод намекунанд, ки дар ҳамин Россия танфурӯшӣ накунанд, бираванд дар ҳамунҷа хонашон битанд, чӣ ба ёра намекунанд? Не, бо саволам дар ҷавоб бугӯ, чӣ ба ёра файрод намекунанд? Оилатиҷӣ кияй? Оилатиҷӣ Эмомалияй? Дар дасти кияй ӯ сайт Оилатиҷӣ? Оилатиҷӣ хонашон метаҳане? Оилатиҷӣ хонашон метаҳ? Биё, ахирон савол, агар ҷавоб битӣ, тамом, дигар мо зиёди бас суҳбат накунем, ки ягон фаҳмиш надорӣ. Ай занҳо бахшиш мепурсӣ ё ки намепурсӣ? Ай занош ё ки мардош? Ҳамаш, чи додара, чи акай, чи падара, чи модарай, ҳами яхелш ай Тоҷикистон барои ҷаноб гап мезанаку, ман айбо бахшиш намепурсам. Кадоме дар нисбати Тоҷикистон дӯст медора, ай таҳи дилку, ман айнамо бахшиш мепурсам. Ай яхелш ки ҷаноба мехеза гап мезанаку, ман бахшиш намепурсам. Тамом, хай, фаҳмо, ин фикри шумо буд. Хоб, нафаҳмид, тамоман нафаҳмид гапа. Алё, алё, алё. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Бахшиш, як дақиқа, бародар, як лаҳза. Бахшишай ҳамватанои бинандаҳое, ки шояд бисёр асабӣ шидӣ. Ма хостам ки ӯра таслим кунам, ки аз занҳо бахшиш пурса, аммо ҳамун гапи хича кори хича сир кард. Дигар ба хеле ҷоҳил чӣ бугум? Марҳамат, бародар, гӯш мекунем. Ма як ҳамиҷа як чиза, бародар, хотиррасон кунам. Ма як бор хатогӣ дар роҳ додум, дар эфир ғазабӣ шидам, бигӯем ки асабӣ шидам. Бояд ки ҳар як нафар ба қадри асабаш бираса, чайку қаҳраш, ғазабаш бояд бираса. Ура дар ҳар ҷо арзиш дора, ғазаби одам, қаҳраш арзиш дора. Дар ҳар ҷо тари чошаш нате, расходш накун, масрафш накун. Ма як бор ҷои бегӯем ки бемаънида ғазаб ма, хашм ма партофтум. Иншоалло, дигар кӯшиш намекунам, кӯшиш мекунам, ки дигар чӣ накунам, ғазаб ма дар ҳар ҷо расход накунам. Ҷою макони даркорида бояд ғазаб кунӣ, хашм кунӣ. Марҳамат, бародар, гӯш мекунем. Марҳамат, марҳамат, иҷозата, суҳбат озода. Ҳайфи умри мард, агар дар бистари зан бигзарад. Ҳайфи умри мард, агар дар бистари зан бигзарад. Ҳайфи умри зан, агар бо оҳу шеван бигзарад. Олимон дар базми илм дасто гиребон мешаванд. Ҳайфи он илме, ки дар баҳси тую ман бигзарад. Ҳайфи он дасте, ки гирад аз гиребони падар, бехабар аз ин кайфияти дасто ба гардан бигзарад. Ҳайфи он ошиқ, ки танҳо васл хоҳад, асл не, бехабар аз асли ӯ дар кӯчаи фан бигзарад. Хоб, бародар, и одамо ман ҳамин хел дар тааҷҷубам, ки ҳамин пудинара гаштниш фарқ намекунам ё тавба кардам. Худо, ин қадар манқурт шидагиан ино. Бале, тоза манқурт буд, тоза манқурт буд. Ҳамин дараҷаи якш буд, дараҷаи якш, якм сорт буд. На, таърихи ма, агар ҳами 100% боварӣ дорам, агар ҳами ду пуштша бипурсӣ, яъне бобои падарша бипурсӣ, ну бобои падарша намедонад, таърихи худша, худшиносиша намедонад инсон. Ман боварӣ, 100% боварӣ дорам. Бале, бечора ҷоҳил буд, дурӯғ ҳам гуфтак. Хай, дигар иҷа ҷоиш набуд, ки мо қатъию зиёд баъд ба поёно бурем. Бародари азиз, бале, оиди мавзӯи мо ягон, бигем ки, ёдгорӣ дорӣ, ягон гуфтанӣ дорӣ, ки мардум бишнаванд? Масалан, мо иҷа чанд мисолам овардем: қувваҳои мусаллаҳ меган, артиш меган. Ман гуфтам, зӯрш фақат ба мардуми худаш мераса. Артиши мо ба бегона тамоман то имрӯза, ина 28 сола шид, қувваҳои мусаллаҳ як далел ягон кас дорад, ки як марзда як нафари бегонара ба хотири ё маводи мухаддир боша, ягон хиёнат дига кишта боша, ки қабида боша? Не, мардуми моро баръакс дар дохил меоранд, мепаронанд. Мо мегӯем, ки артиш дорем. Айба, хай, ба ҳар ҳол мегӯем. Нигоҳ кун, бародар Зайд, ҳами агар дар ягон ҳам баромадҳои, махсусан дар ҳамин чизи артишӣ ё низомӣ боша, шумо аҳамият битен: генералу шидагиан, полковнику шидагиан, дар пешошон ордено, медалора дидагӣ? О, ҳамуро ҳозир ман пештара гуфтам, ки дар сафи якум шидагиан. Ора ки рутбаи ҳарбӣ дод? Як гала оҳанрабой, оҳанак кашоли хеле. Дар Тоҷикистоне, ки 24 сол шида ягон ҷанг, ягон чизи хабар нест, ё дар як ҳафта ҳамин рутбаи генералӣ мегирам, чиз мегирам. Нигоҳ кун, мерем сари мавзӯи ҳамин артиш. Бале, марҳамат. Чор сол буд, паресол буд, як муноқишаи Бародари азиз, ба наушник ба фикрам гап заистай. Ҳамин наушникта агар бигирӣ, хубтар мешавад. Агар битонӣ, марҳамат, барои камтар овозтон чӣ метавад. Ҳозир садо хуб шуд ҳозир? Бале, бале, марҳамат. Як ду сол пеш муноқишаи шадид шуда буд дар марзи, як се сарбоз, як полковник бурданд, агар дар ёд дошта бошед. Капитан, не, капитан. Се сарбоз, як капитан. Бале, бале, дар ёд дорам, дар Ворух капитан буд. Хулоса, як афсар буд, як офисар. Бале, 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 дар ёд дорам, хуб дар ёд дорам. Вақте ки ҳамин хабарнигоро рафтан, хостан ҳамин қазияро чиз кунанд, ҳамун вақте ки рӯзи ҷанозаш буд, ба фикрам, рафтан, ҳамин хабарнигоро ҳам даже иҷозат надоданд, ки ҳаво Биёянд ба масъаларо инсон таҳқиқот карданд, як пурсупос кунанд, ки чӣ гап хабар аст. Баъд вақте ки бибин, ҳамин вақте ки як муноқишаҳое ки байни ҳамсоягӣ мешавад, аз таҷрибаи ҳамин дигар давлатҳо нигоҳ кун, як рӯзи мотам эълон мекунанд. Бале, мо рӯзи мотам надорем, рӯзи мотам мо надорем. Ҳамура дар расонаҳо ҳам на дар телевизион гуфтанд, на дар ҳеҷ ягон номошона номбар накарданд, як сол сари таъзим фуруд наоварданд, ки ҳамин ҷавонмардо барои ҳамин ҳифзи марзу буми ҳамин кишвар ҷоншона дариғ додан рафтанд. Ягон сари таъзим наоварданд. Наметонанд ё. Раиси ҷумҳурӣ на ягон чизе. Баъд ай марги ҳамво ёд дорӣ, бародар, вилояти Суғд рафт, гӯё ки ҷанга тенишкирӣ рафта буд ку, рақси бозӣ қади пешвозиш гирифтанд. Ин ҳами Эмомалӣ рафта буд. Ана, бале, бале, рафт на Гулбаҳор. Ту чӣ мехӯрӣ? Чӣ ба ту харобӣ? Ягон фарме нест зангат бизана. Ту чӣ кор дорӣ ба ӯ чӣ мехӯра? Шукрона ра 26 майда, 2 рӯз пешай рӯзи таҷлили таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ, як сарбози қирғиз дар пош мезана. Нагоҳ кас то ҳозир ҳеҷ намегӯянд. Шукрона як духтара дар Хоруғ. Чи? Ворух, Ворух. Як рӯҳияи мардигарӣ, як ватанпарастӣ, бовар кун, ҳамаро шикастагиан бо ҳамин тарзи давлату давлатдоришон. Ҳамин проблемаи асосӣ, бовар кун, ҳамин диктатора, ҳамин диктатора ҳамин сари қудрат биравад, тамоми мушкил ҳаму афсарои, ҳаму офисерое ки оли хизмат мекунанд, дар ҷони ҳамон задагӣ ҳамин режим, бовар кун. Баъзеш, бале. Ҳамин диктатор гум шава биравад, охир вақте ки ҳамин чоплусо мебиранд, бовар кун, ҳамин пуштӣ мегиранд, ман фикр мекунем, ки ҳамин як планетаи дигар, ҳамин дар планетаи мо зиндагӣ намекунанд. То ҳамин дараҷаро ҳамин кӯр шудагианд. Не, о пул мегиранд баъзеш, бародари азиз, пул айку маош мегиранд, ойлик, барои ҳамин ӯ маҷбур ки бибирояд чи не чи бигӯяд, ки бинависа. Ай пишти мо шумо нон мехӯранд ӯ. Бовар кун, ман дигар ҳам хел мутанаффирам, ҳам хел одамам хел бад меояд, ки ин хел тарзи суҳбаткунира бин, охир тарзи суҳбаткунира бин. Мега, ки ман Россия омадам, шидоаи оварӣ баъд охир ман тра ҳақорат намекунам, тра худо аввала шидоят кунад. Аввал ҳамин як чапу роста нигоҳ кунам, барои чӣ омада, сабаби муҳоҷиратат барои чӣ. Ҳукумата, масъулияти ҳукумата аямо Ҳоҷи Маҳмуд фарқ намекунад, ай оила тиҷӣ мегавад. Ова бечора намедонад чӣ бигӯям, мегӯяд дар оила тиҷӣ муроҷиат кунед. Бар тури ҷавон, ки ту масъулияти ҳукумата нашиносӣ, ки вазифаи ҳукумат чия, бояд чӣ вазоифҳоро пеш кунад, пешкаши ҳамин шаҳрвандош кунад. Ӯ вазифадор. Вақте ки омад сари қудрат ба гардан гирифт, ҳамин 9 миллион шаҳрвандои Тоҷикистоно гарантияш ҳамин президент аст. Бале, бале. Гарантияш, гарантия ҳамин 9 миллион шаҳрванд президент аст. Дар ҳар як каму кӯси шаҳрванд президент аввал бояд ҷавоб диҳад. Бале. Ҳамин сатҳи фарҳанги сиёсӣ ҳамин ҷавоноро, ҳамин бовар ки ҳама хел поён рафтагия. Мегӯяд, ки охир оилатиҷӣ муроҷиат кун, хона мехарад, мегӯяд фалон шад Ҳоҷи Маҳмуд кун, Ҳоҷи Наву телефонш кун, фалони фалони. Охир ман ёро дигар чӣ бигӯм, бовар кун. Ҳоҷи Эмомалӣ да намегӯяд, Ҳоҷи Эмомалӣ да намегӯяд. Ҳоҷи Эмомалӣ да намегӯяд, Ҳоҷи Ҳасан да намегӯяд, Ҳоҷи Наву Бек Сабур да намегӯяд, Ҳоҷи Ҷамолиддин да намегӯяд, Ҳоҷи Наву Муҳибулло да намегӯянд. Ё метарсанд, барои ки ҳамин девона мегӯянд ба кори худаш ҳушёр ай. Ҳамин медонам, ҳамин ҳамин чӣ гапу хабарай, ҳамин бояд як ҳамин зувора дроз мекунанд, бояд як билесана дар пеши ҳамхушона нишон данд. Агар 100% медонанд аввал чӣ гапу хабар аст. Ҳамин мегӯм, ку девона ба кори худаш ҳушёр ай, ям ҳамо ай охир. Бале. Хоб, бо ҳамин кас суҳбат мехостам. Хоб, худоҳофиз, ташаккур. Худованд умри зиёдтон бикунад, чиз кунем, эҳтиёт кунем. Мо дуо мекунем баротон. Фаҳмо, ташаккур, бародар. Худоҳофиз. Худоҳофиз. Хоб, алло, алло. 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 Ва алайкум салом. Бале, мешнавам. Ман як зани муҳоҷирам. Ман да мехоҳам як ду гапи биромадай ва эфир. Эфир биромадай, аммо марҳамат шумо садо кунед, чи гап занен, ӯ ҳатман гӯш мекунад. Паёми шумо мерасад. Агар ту мара гӯш кардеса бошӣ ку, даюс ӯро акай Зайд Саид як мирғае ки фақат дар эфирҳои Абдураҳмони Нонуай ку, ҳавай медуре хиша ба ҷо мекуна, угрожать мекуна ки ту Тоҷикистон биё, ман тура мекушам, ман тура ду булар мекунам, ман тура итарӣ мекунам дар аэропорт. Хиша нишон наметиҳад. Фақат мега як бор рута нишон да, хиша нишон наметиҳад, ам хеле зурӣ мекунад ки ман ҳама шумо мухолифина мекушам, хелитон мекунам. Э бугӯ ки тура ку Эмомалӣ дар пеши ҳамун туалет раҳ намета бумага, ту бимир ба ҳамун рӯз ки айрӯи я гуфти чи ки иблис шида хитай гуфт як бор хита нишон ту зури ту марди ку буро эфири акай Ҳусейн рӯзи якшанбе буро, ту марди буро нигаҳ хита нишон те нигоҳ чӣ корут мекунанд дар Тоҷикистон. Мардакҳои содагим занако мекунанд. Даюс анамои фоҳиша бераҳа очаву хоҳару зани шумо анам чоплусоям, фаҳмидӣ? Мардои ба номус занош намегирам Москва меорам. Дар як оила 5-6 зана келин зиндагӣ мекунанд, хона надоранд, дар надоранд. Як шиками кӯдака як мард хӯронда наметавонад. Дар иқа қиматӣ, дар иқа дуздии ғариб Тоҷикистон. Заношона наёранд, чӣ кор кунанд? Магарам барои хона бихаранд, кӯдакошона пага мактаб бихононанд. Зано дар уҷа беста ки заношона Эмомалӣ бигира истифода барам. Мардако 4-5 сол дар иҷа бигарданд, заношон дар уҷа дар ихтиёри ким ки ҳа? Чоплусои ҳаром беномус ки рӯша сиёҳ мекунанд, кайзайвай дар Тоҷикистон айвай на муҳоҷир. Бале, номерои Тоҷикистонаш биромад. Ман гуфтамаш ки Тоҷикистон дай дурӯғ гуфт. Ман фақат эфирое ки мо Абдураҳмон Ноноҳа тамошо мекунам, хиша нишонам та я намуд угрожать мекунам, мегуфтаг ё ки министр боша ё ягон киллер боша, худша як намуд зур мегӯяд ки агар ту зур бошӣ ку хита нишон та як бор. Баъд янам чиз ки ман зана ман худам Тоҷикистон бирам ку тура нигоҳ чӣ кор мекунам дар ӯ рожаи саг монандат ку. Дуюм бора як зани тоҷика як чизи тоҷика таҳқир мекунӣ ку, зани ба номус, зани ба нанг Москва меояд. Ӯ занои тоҷикистонанд ки ба 10 сомон зоранд, чӣ коре гуфоршон мекунанд. Занак дар Москва ку ба ягон чиз зор нестад. Инами раҳи рафтагиш ку кор меояд, як халтура, як подработка мерава ку, сумша меова, рӯзушта ҳичи наёва, 2-3 ҳазор меова, нам хеле мекунад, мегарда. Шушам боша ҳамта мардаки ба номус занша Москва меора ки қати худам кор кунад, пагар як чи шава. Дар уҷа намонум зана ки мисол дар уқа азобу шиканҷаи Тоҷикистон занаш думдуми мисол ай мактаби кӯдак файрод чӣ кунанд, ай ҷои дига файрод чӣ кунанд, занша чӣ кунанд, мардак дар иҷа бигарда дар Москва. Беномус шумо мардакҳои анам чоплусем, беномус шумо ҳар кадоми беномус анам чоплус анам беномус. Даюсо агар ту мард бошӣ ку мардак бошӣ, ана ин барои гапи ман ина ман зана кунам, агар эфир акай кида Ҳусейн Ашуров биро рӯ паро қатӣ рӯ паро наромадам, гап назадам, нома мегардонам. Ту фақат угрожать кардана, дастак задана, занакҳоро таҳқир кардана медонӣ, фаҳмидӣ? Як хел занак ҳест ки шумо чоплусо ва ин занакҳое ки дар эфиранд, ҳам духтарое ки дар эфиранд, ҳамун чада менависанд, ҳамҷам чоплусо медонанд, ҳар чи мегӯянд. Ҳамун духтарое дар эфиранд, ҳамго ку мӯи саршон як хел зако ҳамун чоплусора болоя. Ай ҳамун ғайрат мекунанд ки дар мо эфир медонанд, менависанд. Шумо бошед, ая лайк метарсед. Ая лайк монӣ метарсед, бо меред шумо чӣ мекунед дар эфир? Ҳамин занакҳо набошанд дар мо эфирам, дар ҳамун чизоям ку. Шумо ҳама мирғ пушпушти яка Эмомалӣ мекарда ки Эмомалӣ дар гуфти чӣ ки сатили ҳамо бумагаш раҳтон наметиҳад, хокак занакҳо шумо ай ҳа гуфти ирӯз дар Москва роҳ наёфтиян, омада наметавонанд. Барои ҳамин қадар уҷа истодиам, агарам хокак бизананд ки як ду суми пули ҳарома биёвам бихӯранд охирати зану кӯдакшон, беваҳои фоҳишашон, апау хоҳари фоҳишаҳошон. Даюс мана фаҳмидеса бошӣ ку, агар ту мард бошӣ, агар ту номус дошта бошӣ ку, дигар холи дар саг намезанӣ, мерои эфирта прямой нишон ки рӯта маҳкам намекунӣ занакори арӯсои таи чодар боре. Ту ба номус бошӣ, биро рӯта нишон те, нигоҳ кунам як соат дар Тоҷикистон намемонам, та як соат. Сагони бовафо меган ёра. Занакошо барои пешвозгирӣ аст. Пешвоз гиранд, духтаро бираванд маршировка бигзаронанд, рақси бозӣ. Ё барои чӣ модар ё ки апа мебироянд занҳои муҳоҷир мегӯянд? Барое ки аллакай занҳоам садошонро мебироранд ба тариқи мисол ҳамин барномаҳо во метарсанд, мефаҳмед? Барои ҳамун ё мехоҳанд як гапе бигӯянд, ки шумо дигар эфир набироед ё ки садо баланд накунед, яъне хафа шен ё ки изо бикашен, ки ин хел нестай. Бояд ҳар як зан фарқ надорад таваллудаш чандай, ҳамин гап зада метавона ку дигар илм доштан, документ доштан, диплом доштан муҳим нест. Бояд гап зананд, бояд гап зананд. Режим як хулоса да меяд. Ай Аврупо мегзаронад. Ҳамҷа гапи хуб не ки нишон додӣ апа мара, ҳамҷа гапи хуб мара нишон додӣ. Ан ҳамон вақте ки ман қадим бирам бигӯям ту як дарахт шинондай, мегӯям ҳамин ту бимрӣ, дарахти болои манзилтам ман мешинонам. Як гапи хуб ман ёд гирифтам. Насимай, Осинотай, Ситорай, Хатичай, Роҳилай духтаро ҳастанд. Ку хай ба ҳамин номоя мо ҳамая. Ман гуфтум ман ҳамин ман кама ба ин қабол шамол намеларзем мо. Намеғалтем, шумо хиёл накунед, кадам бигиред, чӣ коре мекунед, ку ба очаву апаву хоҳарои худтон бирав. Касе ҳамин духтарое ки дар ҳамин эфира ҳақорат мекунад, ку ҳаваё Эмомалӣ шӯи очашон. Ташаккур апа, худо нигаҳбон. Майла, хайр Хоб. апа. Вақте зан меброя камтар махма бад ҳис мекунам, ба хотири чӣ ки изо мекашам. Воқеан бояд ҳар як мард изо бикашад. Як ҳолати даам занҳо ки чун як бигем вазнида қарор доранд, бо мебироянд як хел бадбахти ё ки падараш ҳақоратшон мекунад, яъне як даҳшата, як балои бузургае ки имрӯз дар болои мардуми мо қарор дорад. Ба ғайр аз ин барномаи режимай. Режим гунаҳгор, дига ҳеч ка гунаҳгор нест. Алё. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Ӯ телефони дигарита хомӯш ки бародар гап зад, дар эфирен гӯш мекунем шуморо. Шукронаи худо хубем, шумо ҳам хуб бошем. Марҳамат, гӯш мекунем шуморо. Ман дар барномаи як ду ҳафта пеш чӣ ки барнома доштем, ман ба шумо як чанд таклифҳо карда будам. Аз ҳамон таклифҳои ман, мебахшед, аз шумо якамакак эрод мегирам, ки ягон натиҷаҳо надидистам, ягон видеоҳо намекунед нисбати ҳамин чоплусҳо. Кардесем ку бародар, худат нашоти ки гуфтӣ, видеое ки худат гуфтӣ, ба ёдам омад, гуфтӣ ранги мухолифи Россия ку Алексей Навални, гуфтӣ ранги ӯ бикунед. Ман гуфтам мардуми мо таърих хабар наметавонанд дода, метарсанд Эмомалӣ. Ама хеле наворо гуфтӣ, ба фикрам якай пешниҳод дота, не? Не, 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 ман гуфта будам, ки ҳамин бештар дар бораи ҳамин боигарии авлоду ҳамун оилаи Раҳмону бештар маълумотҳо, видеоҳо нашр кунед, ки ҳамин чоплусҳо бинану як хулоса баронанд, ки ино ин қадар боигарӣ дорад, мо як копейка надорем, як носки дар диги мегардему, мо чӣ қимаи поддержка мекунем, ино мода чӣ фоида гуфтан, як фикра кунанд. Оиди чоплусҳо суҳбат доштем, бародари азиз, як ду ҳафта пеши гуфтагӣ худат суҳбат доштем. Охай, ино ҳамин хел одамои намедонум, мефаҳману ё худашоно ҳамин хел мегиранд. Не, маош мегиранд, маош мегиранд, маош мегиранд, ойлик. Ё на самом деле ҳамин хел як чӣ мегӯянд, як робот шуданиан ино. Ман ҳеҷ намефаҳмам, ман ҳайрон мемонам. Ман ҳамин рӯз дар бораи чӣ гап задӣ, ӯ фикри як саводе надорад, ки саводе як кофӣ надорад, ки ҳамин хелиҳо ҳастанд, миллата аз президент фарқ намекунану президента аз мисол давлат фарқ намекунану давлата аз ватан фарқ намекунад. Дар ин чиҳоя фарқ намекунанд, баъд мебирояну мегӯянд шумо хоини ватан ҳастед, хоини миллат ҳастед. Мо ба фикрам на ина Муҳаммадипур, на Салмон, на Ҳусейн Ашуров, на дигару дигари ҳамин мухолифо ки мегӯянд, ягонташ хоини ватан нестанд ва ё ягон ҷо ватана нафурӯхтанд, ягон ҷо миллата ва ё дар бораш гапи бад намезананд. Бародари азиз, ҳаминҷа ман аз шумо хоҳиш дорам, ёро аввалаш ки мардум худаш аллакай мефаҳмад, Оиди мавзӯъ мехоҳам аз шумо ягон чи бифаҳмам ва мардумам бишнаванд. Дар бораи артиш мо суҳбат доштем. Дар бораи артиш ман чӣ гуфтанем? Артиша имрӯз бародар бо ҳамин дараҷая то чел ки забони русӣ ки мегӯям ниже плинтус оварда расонидагианд, оварда расонидагианд ки ман хел маълумотҳо дорам, хел як хел хабарҳо додам ки ҳамон солдатоя аз падару модараш пул мегиранд барои туё либосу барои баё чиро мехаранд. Ин як шармандагии ҳукумата нишон медиҳад, ин як шармандагии артиша нишон медиҳад. Аз ин дараҷаи пасти артиш дар дунё ман ба шумо кафолат медиҳам ки дар ягон давлати дунё набуда. Дар бораи артиш бо чӣ гуфтам мумкин? Ин унҷа офитсерое ки дар чи ҷавобгарӣ бояд бошанд ки ҳар як ин хел ҷавобгарӣ унҷада нест. Ҳар як унҷа афсарое будагӣ бояд ҳамон солдатое ки дар аз командир частай сар карда то ҳамон прапорщикча ҳар як солдате ки ҳар як сарбозе ки унҷа хизмат мекунад ҳамоноя фарзанди худаш бештар дӯст дорад. Оё ҳамин хел ҳаст дар артиши Тоҷикистон? Албатта нест. Запись мондам, Эмомалӣ мегӯяд ки ман шуморо ай фарзандом зиёд дида дӯст медорам. Ҳамин гап хита гуфт. Алё, марҳамат, гӯш мекунем. Мегӯм Эмомалӣ ҳамин гапи хита гуфт, гуфт ман шуморо ай фарзандом дида зиёдтар дӯст медорам, сарбозо ва афсароро. Вай гуфтанда албатта мега, забон хати ӯ бисёр гапа мега, лекин амалда иҷро кардан дар кор, амалда. Забонаш устухон надорад, не? Бар падарат раҳмат, 100%. Вай забон қати ӯ ҳамин хел гап мезанад, ягон бор баромада мега ки забон қати ки мисол ҳамин чи ин қадар долларое ки омадиста ман худум гирифтистам мега? Не. Пора гирем, коррупсия дараҷаи олишта бирорем мега? Не, намега, албатта намега. Мега бар зидди коррупсия ӯ 28 сол, 30 сол шуда ки ӯ бар зидди коррупсия мубориза мебарад. Худаш бас кунад коррупсияра, худаш таркида ҳамин гӯяд ки ҳамин рӯз бас аст, ман дигар пора намегирам, ҳамон рӯзаша мебинад ӯ пора мегирифтаги унҷода. Бародар, агар бо хулосаш кунӣ хубтар мешавад. Иншоалло ки мо дигар бародари ади тайгаша қабул кунем, зиёд суҳбат кардем, хотима битем, ҷамъбаст кунем барномаро. Хулосаи суханҳои ман ҳамин аст ки знаед ин масъалая як сарҷамъ шудан дар кор, як маслиҳат кардан дар кору ин палида аз сари ҳамин ҳокимият дафт кардан дар кор, тамом. Дигар инҷа сухан кардан, дигар чӣ кардан ягон маъное надорад, дигар маслиҳат кардан, машварат кардан ягон маъное надорад. Фаҳмои фикри шумо, иншоалло ки инро мебинем. Худоҳофиз, бародари азиз. Маънӣ надорад. Тамом, худоҳофиз, бародари азиз. Саломат бошед, барои кор эҳтиёт кунед. Худоҳофиз, иншоалло. Хай, фикр як ҳамватанмон буд. Фикрҳо ҳархела мешаванд. Алё, як занг дига қабул мекунем, баъд аз ин иншоалло хотимааш метавем ки зиёди баъд ба филм суҳбат кунем. Алё, ҳамин интернети мо безеб боша. Алё, ва алайкум салом, марҳамат, бародар, дар пахши мустақиме. Аз шумо хоҳиш мекунем, ҳарчи агар хулосатар бигирениш бо ҳам хуб мешавад. Баъд аз шумо як занга қабул мекунем, иншоалло худоҳофизӣ мекунем. Хуб шуда, бародар Зайд, ҳамин мегӯянд ки навси калон душман аст ё марг аст, ҳамин чи аст мегӯянд, ҳамин Раҳмонов ҳамин гапҳоро мефаҳмад, намефаҳмад, бовар кунед, бародар Зайд. Ҳамин як 5 сол пеш ина мисол дар Зело гӯш мекардем, мардум метарсид ё ки кам-кам суҳбат мекардем, ҳамин нафарое ки мана мешинохтанд. Ман худам шинохтам. Ман худам аллакай шинохтам. Ман худам аллакай шинохтам. Вақти Зело гуфтед, да ёдам зад. Барои овозта шинос биромад, гуфтам ки боша? Фаҳмидам. Баъд ҳозир бовар кун, ҳамин як рӯз пеш, 2 рӯз пеш ҳам маъракаҳо доштам. Мардум ку, мардум дигар худаш я ҳамин сухан медиҳад ки гап зан ку, гӯш кунем, чӣ гап шидааст, чӣ шидааст. Бовар кун, мардум безор шидагиай, дигар қарз ку рафтагиай тамом. Бовар кун, ҳамин мебинӣ мардум худаш меяд агирдид мешинаву худаш гапа мешкӯяд, гап мезанаву чӣ мекунад, мефаҳмӣ ки аллакай мардум бедор шидааст. Ин Раҳмонов, ин бесавод, беақл мардум аз зидди худаш ба муқобили худаш бедор кард. Хезун аки чикор мекунад ин парди хари бесавод намедонад. Қаври хича мекунад, теша ба решаи худаш задиста. Бар худо бовар ки бародари Зайдони ман як гоҳ гоҳ вақт сиёнга мекунам, мепартом, хай мардума беш хел бедор шидагиай, дигар тари тарз нест. Бале, бале, мардум наметарсад дигар, и пионска кияе ки битарсад? Ба 3 сол пеш, ба 4 сол пеш қиёс мекунӣ ку, бовар ки ай замин то осмона фарқай, хела хирсанд мешавад ки мардум уже бедор шуда. Бале, бале, хела мардум бедор шуда, ура сахтш расидааст. Бовар ки намедонам ки ӯ чӣ хеле хича сарнагун мекунад. И дар фикри ман намеозира шуда. Бале, худоҳофиз, ташаккур бародари азиз. Ахирон занг бошад иншоаллоҳ. Алё. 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 Ва алайкум салом. Бале, дар пахши мустақиме, камтар агар баланд гап занед, марҳамат, гӯш мекунем шуморо. Номи ман Зайд. Фамилиям Бобоев. Бале, бале, бале. Бисёр хуб, бисёр мавзӯи хуб. Бародари азиз, манам мегуфтӣ ки худ дар кадом артиш хизмат кардагӣ? Агар хизмат накарда бошам, чӣ кор мекунам? Нияти хизмат дорам. Нияти хизмат дорӣ, беҳтарин, лекин хизмат кардагӣ нестӣ. Ба он хотире ки шахсият вақте гап мезана аз вазорати корҳои дохилӣ, аз масалан пограничный войска ва дигару дигар дигар, сухан бояд бигӯяд ки асос дошта бошад. Ва гуфтӣ ки дар ягон барнома нишон намедиҳанд ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон каса дастгир карда бошад, ягон каса дар граница паронда бошад. Бародари азиз, як чизе ҳаст ки ира бояд дар замони ту нишон наметаҳад, барое ки амнияти Ҷумҳурии Тоҷикистон ин фаъолиятро пеш мебарад. Мана туни ва агар артиши миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон то ин вақт агар мустаҳкам хуб намешуд, падару модари ман алҳамдулиллоҳ орому тинҷ зиндагӣ. Шукронаи 25-соларо дар вилояти Суғд дар Ворух парондан дар ёд дорӣ 26 майи 2020? Як сарбози қирғиз бо парондаш. Иҷа мушкил медонӣ барои чи? Мушкил бародари азиз, ҳоли ман ту роҳат гап мезанем, лекин ин мушкили асос дар чие? Ин мушкил дар он аст ки ҷанг нашавад. Замина фурӯхта. Чӣ хеле ҷанг нашавад? Ҷанги чӣ нашавад? Барои чи аз замин мехапӣ? Биё фақат ман суҳбат ки аз мавзӯе ки мо Бале, бале, шукрона, шукронара чӣ ба парондан? Амира ҷавоб бите. Як сарбози қирғиз дар даруни замини мо шумо парондаш. Анамун сарбози қирғиз ба ҷавобгарӣ кашида шуд дар сайтҳои интернетӣ. Ҳамон шахсое ки парондану гурехтанд ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. Чӣ хеле ҷавобгаришон кашиданд? Чӣ ҷазошон доданд? Аз кор маҳрум кардан, зиндоншон кардан. Чӣ ҷазош метаҳанд? Ана ки бибин, қирғиз ҳамун сарбоз даромад дар дохили замини мо шумо шукронара паронд. Як Дуюмаш ки мо марзбон надорем, аз пештар гуфтӣ ки қувваҳои мусаллаҳ дорем, амният дорем, хел дорем, хел. Бугу, бугу, ҳам чизое ки ман дарак надорам, бугу, дигарон бишнаванд. Ки? Ки, ки, ки ба чӣ ҳол оварда? Не, намедонам, ку бугу, як ча дидим, як видеоша, як видео дидим, айдаси як сарбози тоҷик, як нафар оддия шаҳрванди қирғиз, мия автомат чайдасш мегира, як чапалоқш мезанад, бо меташ. Ира дидам. Навора. Ай, ту гапта фаҳмидеса, яъне автомат айдасш мегира, ки як шаҳрванди моро мепарона, бояд мо хаб кунем, ки ҷанг нашавам, хел. Дар дохил, эй, дар дарани замини мо шумо мия автомат айдасию мегира. Автомата набояд ба наздики 3-4 метр ба нафаре ки оружение ку ва оружие хати поли ҳозира дар ҳолати омодабошӣ ҷангиай то 3-4 метр набояд ба назди ӯра бия. Бояд и бипарона, медонӣ? Э, сарҳадбонҳо дар марз истодагӣ во пастаяни 24 соат дар ҳолати омодабошӣ ҷангиянд. Ту мара нав дарс метӣ? Во агар не кайф сафо мекунам инҷа ё тамошо доранд. Бародари азиз, бародари, но ограничение дора. Ҳар як чи вақте ки агар таҳдид, таҳдиде ки дар ҳақиқат таҳдиди калон. Ай дасташ яроқша мегум гирифт, аму хеле ба таҳдид аму нест, чи аму? Чи ай? Баъд як шаҳрванд ёди айдасиш меа, айдаси гарен ё айдаси артиш автомата мегира, ин чумо ай. Ӯ сарбоз буд, афсар чумо буд. Аламу сарбоза бугу ва чизе ки худат гуфтеси ва ҳамаро дар назар дорӣ, дар он артиш бародари Трамп. Камбудӣ аз сарбоз, камбудири ҳаму фармонде ҳай. Мефаҳмӣ, генерало ҳам. Ин камбудиё, ин камбудиё ки сар зад, ин камбудиё ислоҳ мешавад, бо бақувват мешавад. Як ҷамиш ки аз артиш ғайр вақте хеле суҳбат аз артишҳои ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ буд дорӣ? Ҳичи хизмат кардагӣ нести. Алфаи Тоҷикистонро намедонӣ ки Амонсои Тоҷикистон намедонӣ ки. Медонам Алфа, Алфа пачинони амниятай, Амон пачинони ВКД медонам. Чӣ ман намедонам? Охи, ту онҳоро аз пеш дида, ту мегӯӣ ки ягон қувваи мо надорем, ягон. На, конечно надорем, конечно надорем. Ту чӣ медонӣ? Шояд ман дар Алфа кор карда бошем, шарте ман туда бугум. Нагуфтам накардам, ман хизмат кардагӣ нагуфтам накардам, ман гуфтам ки мекунам хизмат, ният дорам гуфтам. Ман сарбозиро дар назар надорам. Ман туда бояд нақл кунам. Ман вақте гапҳоеро мезанам, гапҳоеро мезанам, ман дар гапҳоам ҷавоб мегӯм ва чизҳоеро ки дидам ё шунидам ки аниқ ҳастай мегӯм. Дар саволи ман ҷавоб надодӣ ки шукронаи 25 соларо чӣ ба парондам? Ҳаминро бугӯ, саволи ман мардум бишнава. Ман туро гуфтестам, бу вақте он шахсое ки паронда шукрона ба ҷавобгарӣ кашида аз Россия озод шуда зиндон шуданд, он шахсое ки паронда буданд. Хуб, ман гуфтамад ки дар замини мо паронданд, дар замини мо, дар сарҳадо сарбоз ай ду тараф сарбози тоҷик аи тараф, сарбози қирғиз аи тараф. Во чӣ хел сарбозо дар куҷо буданд, дуроманд дар замини мо духтара паронданд? Дар Ворух шукронаи 25 соларо 26 май 2020, 28 май, 28 май рӯзи сарҳадбонои чи Тоҷикистон. Бале, бале, дар пош як тир задан. Кумитаи амнияти миллӣ, сарҳадбонии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ гуфт ки ин масъаларо мо дипломатӣ ҳал мекунем, яъне бо роҳи гуфтушунид. Ин беномусӣ ай, мефаҳмӣ? Баъд чӣ кор мекуна? Баъд мо бояд ҷанг накунем? Мо бояд ҷанг накунем. Як шахси ба ақл чӣ хел мехезӣ, як давлате ки сохтеси, пешрафт кардеси, ба онро мегирӣ ба ҷанг? Қатъи Қирғизистон мо ҷанг кунем, чӣ кор мекунам вақте ки ба тарафи моро ҳамла кардан ё ки душман? Барои ами армия барои чи қувваҳои мусаллаҳ? Амира, мара бугӯ, қувваҳои мусаллаҳ барои чие? Қувваҳои мусаллаҳ дар он вақте ки дар кор мешавад, ки действительно Қирғизистон мехеза, ҳамлаи шадид бар сари Тоҷикистон, ано ҳолат ту метавонӣ ки Як нафар одам неста, як нафара мепаронанд, мекушанд. Охи, ҳамун сарҳадбоно, ҳамун байни ҳамун ду сарҳад ҷанг нашид. Мара мефора, ки ин ҳамун вақта байни ҳарди сарҳадбоно ҷанг шавад, сарбозо бипаронанд ба якдигар. Мефаҳми, амира бояд ай худаш дифоъ кунад. Охи, бародар, ақл аз куҷо гирифтеси? Охи, ман бовар дар фикронияти ханда мегирам. Оке, бародари азиз, ман тара бофаҳмондисам, ки ҳеҷ вақт барои як шахс, ду шахс оно ба тарзи дипломатӣ, ба гуфтушунид ин масъаларо ҳал мекунанд, ки то ҷанги калон нашавад. Мефаҳмӣ, бародар? Охи, якду нафара кӣ ҷавобша метава, вақте ки кушташ? Як офитсери худтон, ҳами Тоҷикистон ҳам кишта буданд бо се сарбоз, ушам фуромӯш кардӣ? Охи, бародари азиз, қирғизорам чандтоҳоша аз тарафи Ҷумҳурии Тоҷикистон оно кушта шид? Ягонташ кушта нашид, дурӯғ нагӯ. Ман ҳама ахборро ай хирда шурӯъ нигоҳ дорам. Ку, бугӯ, кия? Я далел та биёр, бугӯ, я далел та бугӯ, я далел ша, я далел. Ман тара гуфтасам, ки онора ту худат медонӣ, кира парондан, чира парондан. Дар ҳамун видео ҳаста, кадом командира парондан аз тарафи Қирғизистон. Чӯ мекунед эҷа гапи? Бугӯ, бугӯ, яча, яча бугӯ, ман бинависа, ман нигоҳ дорам. Дар ҳами эфир чанд қадар одам тара тамошо дорад, ки мардума гапҳои гудакона гап задисти. Ҳамон шахс вақте гап мезана, бояд худаш як кас бошад. Э, як далел та бугӯ. Мегӯ, ки командиро қирғиза паронданд, кӣ парондаш? Сабр ки, ман далелат меорам. Биё, биё, ман менависам инҷа. Бугӯ, ку, таърихш қати бугӯ. Ой, бародар, будро, видеош ҳаста, кира парондаган, чира парондаган. Охи, ту гуфтӣ ман медонам, ман далелат меорам, ман ҳамонро мегӯм, бугӯ ман. Ман медонам, охи, бародаре, ман далел дорам, видеошона дагим, кира парондаган. Кира парондагиай, кира парондагиан? Охай, ман номои қирғизӣ ора иҷо медонам. Не, ту гуфти як командиршонро парон ку. Дар сайти интернетӣ будро, ҳаста. Кӣ парон чон? Сарбоз? Ба ки мепаронаш, ту мепарониш? Не, охи, ту мегӯ, ки паронданаш. Кӣ парондаш? Ягон генерало чӣ ба наёмадан? Генерало даг ҷон? Чуа генерал намеомадиан? Генерало меоянд, генерало иштирок мекунанд, чо намеомадиан? Омадан генерало ягонташ? Ягон генералш омад? Генерали чӣ омад? Генерал аз кадом тараф? Ай тарафи худмон, ай тарафи Тоҷикистон ягонташ омад ба марза? Ба чуа намеомадан? Охо, омад, ман гуфтесам, кай омад, кӣ омад, кадомаш омад? Омад, охи. Кӣ? Ҳозир як дақиқа, ман тара мегӯм. Генерале ки аз Помир аст, помири, миллатш помири, ман наку миллатпарастӣ намекунам. Номша бугӯ, номша бугӯ, ман мешиносам кия. Ту кира мегӯ, номша бугӯ, ман медонамш кия. Ногуфтаи ту не, ки ту номша бугӯ. Ҳозир номша мегӯм, бародар азиз. Унам муноқиша карда буд бо генерали қирғиз. Ӯ муноқиша накард, дурӯғ нагӯ. Як номаро чӣ кард, як ҷода як сухан кард. Анаму муноқиша карда буд, бародари азиз. Як сухан кард. Сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохил дар вилояти Суғд Навҷувонов ва генерал майорай, ун ҳамро мегӯ. Ӯ як сухан кард, ай тарафи вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон 10 борига ба ӯ таҳдид, бигӯем, ки ҷавоб рафт, ки ту генерал фитна надоз. Инами гап рафтагиай. Охе, бародар, ман тура гарантия медиҳам, агар нада будед, ами қирғиза байни 24 соатам ки чапаш мекунанд, дар дастшон метаҳанд. Лекин Тоҷикистон ин хуну халафа намехоҳад, барое ки Тоҷикистон аз хуну халаф безор шудага, аз талоши одам. Мо як солдат агар потерять кунем, ду солдата, ту барои як солдат, ду солдат, ту медонӣ, ки ҳазорҳо солдат мемирад, ҳазорҳо ҷавон мемирад, ту мегӯӣ бояд бишапанд. Бале, як сарбоз такиш, ӯ одам ай, ӯ фарзанд як марда, мардак ё як занакай, ӯ одам нестай. Ҳама мефаҳма, ӯ одамай, ҳама мефаҳма, ӯ одамай, лекин барои агар Якду шабакшан чикор намекуна? Якду сарбоз абакшан чикор намекуна? Тоҷикистон ба қадри имкон муборизаша мебарад. Бар зидди мардуми худаш муборизаша, бар зидди мардуми худаш мебаранд, не? Чӣ мубориза бозад? Панҷа ҷавони гӯш кун, панҷта ҷавона 5 июни 2018 дар Себистони Данғара тамоми қувваҳои мусаллаҳро бурд задаш. Ёд дорӣ барои сайёҳҳо? Баъд бекорча будан, чӣ ба қувваҳои мусаллаҳро бурданд? Хайна бигзор корча доштан, корча доштан. И батальонҳои зудамал Амон, Алфа, Вазорати мудофиа танкаву БТР бурд. Ба ёд ҳастай? Паронданам панҷ гудака чӣ ба бекорча будан, нақапиданшон. Зинда мардум мегуфтанд ин ҳами одамкушанд. Охир бекорча бечи чӣ хеле мухолифат карданд? Чӣ хеле бекорча, бекорча чӣ хеле таслим шаванд амво? Ба ҳамун корчаҳошон чӣ кор мекарданд? Мекиштанд ҳамаро ё ки армияи Тоҷикистон ҳамаро нобуд мекарданд ба ҳамун корчаву тавар? Кори хуб карданд, армия кори хуб карданд, панҷ нафара кушт. Кори бад буд, кори бад буд. Чӣ ба зинда нагирифтаншон? Ман ҳамишда гап меравам. Чӣ ба зинда нагирифтаншон? Чӣ ба зинда нагирифтаншон? То ҳамира бугӯ, зинда. Дастгир мекарданд, мардум ҳам мегуфтанд ина гап занен. Чӣ ба мардум ё ки мусофирай меҳмонои хориҷиро киштен зинда чӣ ба натонистаншон қабида? Армияи Тоҷикистон занаш қувва надоранд, одамое ки ба корчаанд, ба таваран амора зинда биқапаи заифи ҳамун Тоҷикистон армияша нишон метавад. Медонӣ амира? Киштанда, гӯш кун, киштанда ҳақ надоштанд, киштанда ҳақ надошт. Агар яроқ медоштанд, бале, яроқ надоштанд, ҳамин ҳукумат қудрат надорад ки нафаре ки ба тавар боша, ба корча боша, ҳамонро дастгир кунад. Дасти холӣ нея, ҳамво гиҷо мегирехтанд, ҳамво ҳамво гиҷо мегирехтанд ҳамун Данғара. Ана дидӣ, ҳамун корча дар бағалаш хов мекард, 24 соат мешишт. Хоб, бародарои азиз, ҳамватанон, аз шумо хоҳиш, занг назанен, дигар занготонро қабул карда наметавонам. Ман ира гапша бридам, барои намефаҳма, намедонам ба кадом роҳ ира гап занам ки бифаҳма. Мо суҳбат доштем дар атрофи артиши миллӣ, қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки гуфтем, бозам такрор мекунем, ки артиши мо нави 28 сола шид, зуруш ба ягон кишвар нарасид ва намерасад. Қирғизистон айму пештара, Ӯзбекистон ку бо 2-3 баробар айму пештара дар артиш, Қазоқистон бо 3-4 баробар, дига ҳам тараф, ҳатто ҳамин Афғонистони ҷанг задам, артишаш аз мо шумода беҳтар, болотар, хубтар артишаш. Мо суҳбат доштем дар атрофи қувваҳои мусаллаҳ, артиш, гуфтем ки мардуми мо да зуруш мерасад. Артиши Тоҷикистон мардуми хича дар Хоруғ, дар Ворух, дар Душанбе, Ваҳдат, Кӯлоб, у тараф Тавелдара, Ғарм, ҳама иҷода мардум шаб тонист бомбаборон карда зада. Аммо гуфтам, мисол овардам, чанд нафаре ки дар марзҳо шид ё ки дар дохили Тоҷикистон ҳеҷ кор карда натонисти артиш. Мо суҳбат доштем дар ин атроф, иншоалло ки ба манфиати мо шумо боша. Барои тамошо кардан, вақтона гузарондан ташаккур мегӯм. Худо кунад ки иншоалло бо то ҳафтаи ояндара зинда бошем ва саломат бошем. Ҳатман иншоалло суҳбат мекунем. Бо шумо буд банда Зайд Бобоев. Худо нигаҳбон то суҳбатҳои оянда. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.